This is a feast like you've never. Касалем, балем, и сегодня мы в эфире, потому что нечего делать, решил на часик зайти, посидеть и, может быть, пообщаться с кем-нибудь, потому что стало немножко скучно, стало немножко больно, все тело болит, да, я заразился гриппом, и сегодня я сижу дома, расслабляюсь. Таблетки под рукой, водичка тоже горячая под рукой, хорошая таджикская музыка, шашмаком, который я люблю, и надеюсь, сегодня будет какой-нибудь приятный собеседник, с которым можно будет пообщаться и обсудить что-то. Вот, тем не менее, на улице холодно, в Шотландии очень холодная погода. Ланат по Пакистан. Пакистан ударил по Афганистану, и в результате авиадора были убиты, как говорят по различным источникам, от 300 до 400 как это звучит, реабилитирующих людей, то есть пациентов, которые были в колледже в Афганистане. Чорсатка шахид шудан мига. Дай мой шариф Рамазан. Ну, вот такая тема сейчас. Ну, не знаю. Шахзод Чимик, потому что не было. Вообще, на самом деле, я хочу по-русски говорить, но я не думаю, что он говорит по-русски. Салом. Салам алейкум. Хубен Тинджан. Миша Ашкруне Аллах. Шмо назим бародар. Шмо از تاجیکستانه да? Ого, Таджик. خب Боруси حرف زدنیم دیگه. گفتم امروز با روسی افیر کنم کاتی همین روس زبانو کم درک هم صحبت شد برای که میدونن میبینن که من با زبانی تاجیکی حرف زده استم پس چیز نمیکنم فهمم. گپ مشکلی نیست چی گپ خبر شهباز نام داره شهزاد شهزاد چی گپ خبر برادر تاجیک بچه هیچی برادر همینجا در فرانسه قرار داره. در نباشی کار میکنی؟ در نباشی گفت اومدیم
яке дар эфир. чӣ хеле зиндагӣ кору фаъолият чӣ хеле? На шукри худо, ҳама гуфти рӯзҳо ки нижалемса. забони фаронсавиро асхуд кардӣ? Не фаронсавӣ не, англисиву, русиву, кам-кам немисиёзи ёд гирифтастам. баъд ӯ французо ка чӣ хел ҳам суҳбат мешӣ масалан? Англисӣ бисёраш мефаҳмам. Не, агар ки нафаҳманд чӣ? Нафаҳмам ивому ишора. Ман дар Фаронса набудам, лекин як-дусе калимаи фаронсавӣ дар ёдам ҳаст. Like ҳамин салому дуруд шунда. Сали. Comment ça va? Ça va bien? Мерси букваҳуа. О, дидиё хина мечитаст ки медонӣ? Чӣ ба мегӣ намедонам? Не, ака медонам, хеле просто вай не. Чизои даркорӣ шуда. Ҳамиам чизи даркория бовар ки бардар. Ой, нами фурӯвардан, бор кардан, шағҷӣ, ди шағҷӣ. Лема диди. Дар ғарибӣ ку масалан ҳамин Тоҷикистон масалан ягон та араба ё ки ягон амрикоия ё ки ягон аврупоияи Тоҷикистон кае ки сафар мекунад, як дута калима ба тоҷикӣ ҳарф занад, ӯ мебинад ки дили оби тоҷико хулоса об мешавад, дили ҳамин чиёшон не? Фикрам ки и ҳамия, яъне ки кае ки одам нишон медиҳад ки як шавқ дорад забони дигар мардума асуд кардан, гӯё бо чӣ хел гӯям муомилаашон дигар хел мешавад, мефаҳмӣ? муомилаашон дигар хел мешавад. Оле ҳамин як салом ё ки як раҳмат гуфтан ё ки як калимаи фаронсавӣ гӯи ино хурсанд мешаванд, мегӯи оҳ ки ёд гирифтӣ ҳамин чиза. Ё найдорам. Забондонӣ ҷаҳондонӣ, не? Забондонӣ ҷаҳондонӣ, бале. Хуб, бо чӣ гапу хабаро? Нархи бензин чанд сум шуда? Чӣ гапу хабар аст уҷа? Я нарх дина дар Shell заправка кардем 2 еврову 17 сент. Дизел ё? Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алейкум ассалом. Ҳамин як оддубай бародар Салмони Форс. Ман шуморо хомӯш кардам. И оддубай. Кае ки шумо мебинед ки ягон кас ҳарф задест аст, сухан байни ягон одамо хулоса як рафтааст. Салом даркор нест, ҳеҷ чӣ даркор нест бародар. Бовар кунед, ҳамин интизор мешӣ, суханашон тамом мекунад, баъд ассалому алейкум мегӯӣ ва хулоса ҳарф мезанӣ. Агар ки шумо дуромада ҳатто ҳамин саломам гӯед, и як чи аст, чӣ гӯям, хуб нест, хулоса ноҳурматияк нагӯем, лекин ман шуморо ҷай ёдам надодестима. Як чи аст да, хуб аст ки бародар камтарак гӯш кунӣ, фаҳмидӣ? Барое ки тасаввур кунед ту кати ягон ҷуръат ҳамсуҳбат шудасти, ягон кас меояд салому алейкум. Баъд маҷбуранд ки ба саломи ту охир ҷавоб диҳанд. Фаҳмидӣ? Баъд уже аёд калимаи намхелӣ мешавад. Хоб ба ҳар ҳол бародар, чӣ гапу хабар ку гап зад бародар, гап набоша. Инҷа ислом дар як сухан тем, чӣ мегӯям бародар? Салмони Форс. Шаҳзод, марҳамат, гап таза охӣ бародар. Бародар мегӯм мо ҳамин кам вай хуш дорам да, хеле нашудам ранги политика ва чизо. Ҳамин хеле вай дорӣ, хеле ҳамин ҳозирае ки ҷанг мешавад, ҳамин барои давлати СНГ ягон зарар дорад ё не? Албатта зарар дорад, ба тамоми дунё зарараш расидагӣ ҳастааст. Ман охирон бор кадом видео навор карда будам, ҳамин тоҷикистониҳо медуранд. Хеле бовар ки ман як хеле чиз мешавам, нороҳат мешавам аз ҳамин тоҷикистониҳои худмо. Як видео навор кардем, рафтем назди ҳамин эрониҳое ки хурсандӣ кардестанд. Ака мисли репортёр бурем. Гуфтем бибинем чӣ гуна ё дар ҷа ҷашн гирифтестанд. Инам хеле одат доранд хулоса. Ту бадбахт, ту уҷа чӣ мери, туям ҳамхири ту хоин, вай. Оиди и ҷанг ҳарф назан, оиди сиёсат ҳарф назан, оиди и ҳарф назан, оиди и ҳарф назан. Баъд албатта ки ҳамаш дар ҷавоб додан намешавад, мегӯм ки аз шумо аз ёдам буромад ки як бор суол тиём ё ки чӣ бигирам, розигӣ гирам ки ман чӣ кор кунам дар зиндагии худ, фаҳмидӣ? Мегӯям ки оиди ё мо дар дахл надорам.
ҳамин одаме ки бесавод ҳаст, одаме ки беақл ҳаст, ин ҳамин гуна фикр мекунад. Ва би бародар, ин як литри бензин ёки газ ёки дигар чӣ гарон шавад, худо наметавонӣ бо чӣ кор мекунӣ. Кулли чиз, тамоми чиз дар ҳамин бозорҳо қимат мешавад. Худо медонӣ ҳамира. ман ҳамин дар Британия ҳастам, нархи бензин ҳозир баланд шид, нархи хӯроквориам баланд мешавад. барои ки хӯроквория кашодан дар кораку. Тоҷикистонам ҳамин охи, тоҷикистон ҳамон аброи нафтӣ ку, ҳамин заҳролуд меёбӣ дар харидҳо ҳатто тоҷикистон рафт. И хеле зарар аст, хеле зарар. И ҳатто то раки ҳамин саратон, ҳамин хеле касалиҳоям меёрад. И якдамаш ки нархи ҳамин чиз иқтисодӣ ҳамин ин қадар рамазону дигар вақтҳода нархҳоя баланд мекунанд. Бозорчиҳо мегӯянд ки нархи бензин боло шид, нархи доллар иваз шид. Фаҳмидед? бовар кунед, одаме ки дар сиёсат фикри ақидаи худро надорад, вай аки ман намехоҳам бесаводаш гӯям, аммо ӯ як чӣ гӯям бемантиқ аст. Шумо ҳамин сардори синфа одами бесавода намегирӣ ку? мехоҳӣ ки як одами саводора гирӣ ки сардори синф корои тура пеш барад. ту президент Америка ки президента интихобот мекунӣ, ту одами бесавода намегирӣ ку? фикри ақидаи худро баён мекунӣ ку? мегӣ ки оҳо ина тарафдори фикри ақидаи ман, и тарафдори фикри ақидаи ман. Ба ҳамин роҳҳо кати мо як чиз мекунем, як чизи худморо хулоса мегузорем, як чӣ мегӯянд, як ҳамин чизи фикри худро як нашу бозе ба забони русӣ гум мнение ва як чиз мегӯянд, хулоса як иштирок мекунем дар ҳамин, барое ки ояндаи мо аз нафарое ки моро чӣ мекунанд, сардорӣ мекунанд, аз ҳамин вобаста аст. Аммо мо интихоб мекунем ӯ сардора. барои ҳамин ҳар як тоҷикистонӣ оиди таърих, оиди сиёсат бояд донад, сиёсатҳои дигар давлатҳоям. ин намешавад. хоб худо дидестӣ. як саволи дигар, ҳамин бисёри ҳозир мисол хай ҷанг шуд, эрон ҳазор накни ориёӣ, арийци, мипси арийци, тоҷикон, мисол афғоно, ҳама ҳамин медорам бисёри комментариҳо бовар кун бачаҳои хидмон, бачаҳои тоҷик, ман ҳамаша дар назар надорам, ҳама бачаҳои хидмонам сиётаки ҳамин медорои э монен ҳамин шияҳоро бакашанд, э монен ҳавоё як ҳамин дар сиёсат ҳеччи намефаҳманд, на динӣ мефаҳманд, на дунявӣ мефаҳманд. э монен бизананд, э монен ба шияҳои ҳарома бизананд. охир ҳамун шияҳои ҳаром аст ки ҳамун суннизм, яъне суннатиё да ёрдам дод Фаластин, тамоми давлатҳои арабӣ да вақташ да ёрдам шасада. Я то ҳозир допустим ман намефаҳмам ҳавоё кадом дараҷа фикр мекунанд ки ҳамин гапа мегӯянд. дар Тоҷикистон ман кай ки ман дар оҷа гап задам, ҳамин як рӯз пеш видеонавор кардам, ман рости гап гуфтам ки ман дигар хеле ман як видеонаворҳои ҳимоятгарӣ мекардам да аз ҳамин муҳоҷиро, аз ҳамин тарихи чӣ, гуфтам ки не баса дигар ман оиди ё мегум ки гап назанам, барое ки хатарнокай, фаҳмидӣ? Хатарнокай. Ана ва инами ҳатто тоҷикистониё ҳамин рӯз ҳозир дуромадам, ба номи Аллоҳ як 5 дақиқа пеш дар саҳифаи фейсбук як тоҷик дуромадааст, ту шияҳоя ҳимоя накӣ, ӯё наҷасанд. Одами аввалаш ки як беимон, бесавод, бемантиқ, ҳайвонсифат фикр намекунад ки ҳамон хӯрокворие ки мехӯрад, ҳамон бозорҳои Тоҷикистон меравад, нимаш маҳсулоти Эронай. ту куҷо мехарӣ ҳамонро? куҷо мехарӣ? як тасаввур кардан намешавад ин чизоя, фаҳмидӣ? Тасаввур одам кардан наметавонад. И одамо арабзада ма мегӯм, дар ҳақиқатан арабзада ҳастанд. Не араборо дидостем чӣ кор кардан, ҳамун сунниёя, мо худмон сунни мазҳаб ҳастем. Аммо и ваҳобиё, и паданалато хеле дар байни мардуми тоҷику форс бисёр чӣ кардагиянд, як сиёсатҳои худро пеш бурдагиянд. ҳамин салафиҳо дар Тоҷикистон будаку манчун кардан. кани як таш ҳозир бурояку як бор аб гӯяку як таш а намега, фаҳмидӣ? Давлатҳои арабаби ҳамаш, ҳатто имрӯз ҳамун фаронсавиё, ҳатто кофиро, ҳатто одамое ки дар дин дир ҳастанд мегӯянд ки бинед и арабо
ягон бор ба ҳамон фаластиниё ёрдам накарданд. Чизҳои амрикоиро дар ҳамон қувваи мусаллаҳошона дар давлатҳошон ҷой карданд. Бо имрӯз мегӯянд ки моро чаро задаисте. Хулоса ин як хеле сиёсати чия, лекин мо бояд ихе нагӯем. Ман кофиро ҳатто таъна намекунам. мо бояд ҳамин сиёсате ки байни ҳозир сунниву шиа мегӯем, ман бартumi худ мо ҳамин гапа дорам, ҳамин чиз ба фикр мекунем ки бояд набошад. Не, Вообще бояд набошад. аки бародар, ақидаи одам ҳар хел аст. Мо ягон каса наметонем гӯем ки ира пайравӣ накӣ. Ҳамин ба ман шахсан фарқе надорад ту кофирӣ, ту худодорӣ, ту буддаӣ, ту касе бошӣ набошӣ, ба ман умуман фарқе надорад. Дар ҳамин Бритониё мара, ҳатто дар ҳамин Русия мара бисёри мусалмонон фиреб доданд нисбат ба ҳамун кофирҳо, фаҳмидед? ҳатто дар ҳамин ҷо покистониҳо ҳастанд, дигар афғонистониҳо ҳастанд, бовар ки як намуд муомила катед мекунанд, мисли ки ягон саги бесоҳиби, фаҳмидед, як хел вақт. Аммо кофир боша, ҳамин мега ки не, мо human rights мега, фаҳмидӣ? Ҳуқуқи башар мега, хеле гапу коро мезанад. Ҳамаш бесаводист бародари тоҷикое ки худмо мегӯянд, аммо мегӯянд ку мағзои сара шуштагианд, фаҳмидед? Ва аз ҳамин сабаб бози будро як бор домулоҳо чӣ гуна ҳарфо мезананд. Вале ман якта видеонавори чиз кардам ки домуло худаш мебура, мега ки пеш аз ислом тоҷико ягон олим надоштанд. Ин қадар бемантиқ боша ҳамин гапа мегӣ охи? Бемантиқӣ чӣ? Нахо инами арабзадай. Мара санг мезанӣ, мара чӣ мегӯем? Ин арабзадай. Вой бар ҳоли ту. Як бародари тоҷик ҳатия рӯз вохӯрдем, ба мошин омадам гаште. Ба гуфтам ки ҳамин арабое ки ҳозир, аки ҳозиру гузашта фарқ дорад, а? Бале. ҳозира арабҳое ки гуфтам ҳозир дар Арабистон зиндагӣ доранд, дар Дубай, дар Баҳрин, ягон ки ҳаваё гуфтам мусалмоне не, ҳамаи шиа саган, ҳама шиа махлуқи. Чӣ хел фаҳмонам ман дар шумо? Не, аки медонӣ чӣ бародар, хеле ҳамаша хеле умуман гап зандан дар кор нестай. Инҷо дар сардорони давлат онҳо фикри ақидаи худшон доранд, мардум кам дигар фикр доранд. Ва аки сиёсатшон ҳозир нам хеле шид аст. Ана ман ҳамин гуфтам ки сардори арабо ҳам хел Арабистон гуфтам пештар дига буд, мисол иззату ҳурмати Макка ва Мадина ҳаст. Не ки гуфтам ихелин арабо гуфтам ина дидиги политика, мисол нашуд политика гире политически аваё чӣ коро кардан. Мегаш мусалмон нести, ту арабора хеле гап назан. Ман чӣ гум вая, ман давай кати чӣ хел гап занам. Бовар ки ҳамин тоҷик маданияташ аз араба баландтара. Баланд. IQ-и худмон ҳаваё баландтар аз истифода намебарем. Ҳамин хурдан да ҳамин давлатҳои ҳамин ҷо ман мебиём, масалан хурдан ман мебинам чӣ хел мехӯранд, аз ҳамин оқм мебиёям, фаҳмидӣ? Я намуд мехӯранд, бовар ки не оё чӣ аст, оё метавонанд чӣ гуна хоҳанд, лекин ба фикри ман маданият нест. Хоб ба ҳар ҳол як дақиқа бародар, и буромад, мушкиле нест. Мушкиле нест, ё тоқат накарданд, чист карданд дар кор, ҳуввияти худро ҳимоя карданд дар кораи Ма фикр мекунам ки бояд ҳамин таърихи ориёӣ буданмона ҳама донанд ки худ мо аз куҷо омадестем. Як италиянец переводчик кати мо гап задем, Ӯзбекистон рафтагиай, Тоҷикистон рафтагиай. Гап задем, мега дар историяи Римски империя, ҳамон Римски империя дара, як номуш ҳозир дар ёдам биромад, як олим мегӯд ҳамун соло вай рафт тарафи Персия, Хӯросон. Бале. Рафт мегӯд, даже китобаш то ҳозир ҳаст ки ин ҳамон вақтое ки Персидски империя буд, Римски империя буд, дар ҳамон вақт китоб навистие ки ман рафтам дар ҳамон шаҳрҳои мисол ҳозира Эроно, ман дидам хонаҳои баландошона, ман дидам мисол новдон мегӯям. Ҳамон вақтҳо мегӯд ва ё ҳам хеле чизо доштанд, просто дар таърих намебуроранд ки штоби номи Эрона дар ҳама ҷо муаррифӣ кунанд. Не ки мегӯд ин чиза мо медонем, ҳамаи халқ медонад ки Эрон чӣ хеле буд, Персидски империя чӣ хеле буд. Ҳале ин чиза дар тоҷики худ мо гӯй, тоҷики худ мо мега не хеч чизо набуд.
خدا خب به هر حال این اینجا یک برادر درمدار سوزی هم یک گوش کنیم کوچی میگه ام پس اینجا یک چه میزنیم یک برادر نفت است که проблем мегум проблему сиёсати дунёро афзуда накунед барое ки ҳечро ҳал карда наметонем ҳечи ай дастмон намеояд мо ягон чи ҳал карда нестем ин намуна ҳаст ки мо ин гуна иштибоҳҳо накунем фаҳмидед тамом мо хеле ҳалкунанда нестем мо назоратчием ки аз чӣ мегӯям адабро аз ки омӯхтӣ аз беадабон не мо меомӯзем чӣ гуна ҳозир масалан ҳамн ҷанги русия ва украина рафтааст дигар ягон силоҳи танк манки ечо дар чи ягон кор ҳал накардистанд фақат дронҳо ҳал кардистанд ки ҳамн нишона ҳаст дар тоҷикистон ҳам ҳозир дрон истифода мебаранд бар зидди дигар давлатҳо яъне ҳатто мо медонем ки пурқувваттарин давлатҳои дунё имрӯз қувваташон дар пеши дигар давлатҳо ҳеҷ чизе надорад фаҳмидед ҳамин майдатарин ҳатто ҳамин тоҷикистони имрӯза метавонад ба кулли давлатҳои дунё бо ҷавоби ҳамин дандоншикани худро тиҳад фаҳмидед яъне нописанд кардан дар кор нест дигар давлатҳо ва ин намуна ҳаст барои мо инҷоро ҳалкунӣ надурмадем як фикри худмо аст фикру ақидаи худмонро баён мекунем рост бале шумо тамошо мекунед ҳамин ютуб медурӣ мебинед ки чӣ гуна одамо масалан ҳамн чиз мошинои дальнобойщик чӣ мешавад ба тоҷики трак драйвера чӣ гуна ҳайк мекунанд чӣ гуна парковка мекунанд инам яками аст дигар ҳамача пага тоҷикистон да хақи умуман мегӯм да худо нахоҳ як ҷанг шавад ту бояд донӣ ки чӣ хел масалан дрон истифода кардан чӣ хел ҷанг бояд кунӣ чӣ хел тактика бояд бошад чӣ хел ҷамъ шавӣ чӣ гуна интизор бояд шавӣ аз дигар давлатҳо ин бовар ки нами як давлати исроиле бинед чӣ гуна ба ҳама давлатҳо ҷавоб метиҳад исроили кӯчик майдаҳак ба кӯмаки амрико ҳам бошад ки ҳамача гирд атрофш пури араба якташ ак гуфта наметавонад меринам хуб инаме хуб ягонта круасан задӣ ба бародар дар фаронса ҳозир як се-чор дона багет гирифтем барои саҳар бояд дута круасан гирифтем насиб боша имрӯз акам пага дорфоликунӣ мерем фикс мегӯям ку фикс хуб боре ки фикс ҳаст бояд вақту соаташ катиф ронам фигс чиз фиги чия охи анҷир не инҷа вақте ки мо бор мегирем ё бор мефурӯрем як хел вақтҳое мешавад ки соат мемонад соати 8 фикс мешавад фикс тайм яъне фикс тайм як фикс мемонад ки соати 7:50 ҳамрави бор намекунанд соати 8:10 ҳамрави бор намекунанд бояд ровна 8 ҳамҷа бошӣ барои ҳамин саҳар соати 7 фикс дорум ҳаминҷа омадем шиштем насиб худо гуфта хуб бурӯ як сар чи чарх бизане аби чӣ давлатҳо чӣ шаҳри чиён дирӣ аз чизо ки чӣ не ман ҳамаи шаҳрҳо рафтем бовар кун бародар ҳамаи шаҳре ки дар ҳамин фаронса буд ман в основном ҳамин фаронса ва италия мегардам ҳамаша дидам ҳозир қариби границаи чида истодагиам швейтсария айку он тараф швейтсария манам чӣ мешавам деҳаи урметам ки ман не деҳаи рӯта қурутнеки охе туям не ки ҳамин барвақт намегӯӣ ки охе ман урметини ҳастам ту ҳамин гап зада шиштиги дига охе як урметини гап бизнем охе я бача ту чӣ гуфт оси аз куҷои урметан ту ман ҳамн даслуқ аст ки ман мешиносам мана ту мешиносӣ ман туи дамайдеке дидиги хуни моину медунӣ бача чӯне бача охи суратата калон кардан намешавад зинда бошед ана диди ку дӯст оятгарм дар оғӯш ги расми хуби тоҷиконро гум макун ана диди чӣ ваҷа аудиторияш мо балои калонтарак аст ва гуфтам биё калонтарак гап занем ки шитоби мардум фаҳмад ману шумо гап занем ҳеҷ ки намефаҳмад мефаҳманд бача инҷа ҳама одамои худӣ ҳастанд нафаҳманд ки ёд мегиранд фаҳмидана мояма ки як хело мегӯянд ки як дусета видеонавар пафтам ман гуфтам ки ман зарафшонӣ ҳастам ту зарафшонӣ бошӣ ту чӣ бо кулоби гап зидоси зарафшонӣ гап зан
آخه ما میگم که او برادر آخه ایخی نمیشد آخه باید یک لهجه کتی گپ زنی که لهجه عمومی همه با باشه. فنیت میگفتن. بله بله بله. خب به السلام هر حال علیکم. زنده باشید زنده باشید. تا زیاد دقیقه است که همین آقای فیدو درآمده است. سلام و درود. حاجی سلام علیکم. منم درخشانی میشم. ای بچه انا دیگه حاضر توی معرکی درخشانی میشه. شما با دل نباشه خودتونم. نه من گجا من در یک فرمی همین طرف های شتلند کار میکنم. حاجی هم ای نماز چندم چیزا هی باشه؟ یا بوریگه نماز عید چندم چیزا باشه؟ همین الان قسم میگفتی با مولا. بار که برادر نمیدونم 21 ماه چند ماه ندید که مردک برین ندید که میدونم من که یک با تماشا میکنم همین در همین طرف های شتلند میگرده برای همون گفتم شما بپرسم. کجای شاتلندی بکی؟ من همین نزدیکی ادینبورگ بایم یک فرما به کار میکنم. نومی شهرتون چی؟ ولی چیه به نومش؟ ار بیرویک می چی هم خیلی چیز؟ بیرویک های چی هم خیلی ها آدما بسیارن. یکی ما اخد شهر بود در نیوه میریم در نی پولیا بکار میکنیم نه نه مشکل فرمون نیست ده میگم آدما همون جهاتون بسیار که تاجیکستانیا. اینجا پر قرغز ازبک هم هست. بخدو من کسال اخونه نبرم دوست موزی کسال شدم. این هواهای درکس که دیدی چه هواهای بزرگ شد دوست اینجا با او یک ماشاءالله. شمال بیزه باید بخوایم ما من نمیدونم چه درست دین کسال شدم دین پریروز کسال شدم دیگه همین دخونه هیچ نبرم دیگه. کجا میری که نماز خونی؟ ادینبورگ میریم دیگه که ما رو افتا میتیم ما اون طرف های ادینبورگ میریم. آه بچه‌ن یک درماده یا علیک سلام علیکم نمیکنه که ما هم یک رایم یا بینیم خیلی چیز ظرفشونیه. بچه خیلی نمیشه دوخی. او در این بچه ها بسیارن خیلی از 10-12 کسن. در این اینگی مچوی ظرفشونی فرق ندارد. خب خلاصا رمضان 20 چنده میشه آقا نمیدونم. هولی نمیدونم. عضبه من در وبسایت چی من هولی نمیدونم برادر. وارکن معلومه ندارم. من روزه ندارم. دین روزه گرفتم دیدم که قرتقام خشک شده است. روزه روز نگرفتم. انا خلاصا همین 20 چندم 21 میشد 20 میشد برادر. روز جمعه استاد من ناب ایدم. بله 20 میشود 20 میشود. انا ساعتی نماز نمیدونم ساعتی 6 میشود ساعتی 6 السلام میشود. علیکم برادر. علیکم السلام. بیدو خیلی طرفای گلاسگو طرفای ادینبورگ خیلی یک چیکنت خوب میشد یکی ما هم یک طرفاتو میریم چی بانه. اما دامی طرف های ادینبورگ نزدیکه شما؟ من در گلاسگو 1 ساعت راه تو ادینبورگ من با. ما هم در همین جای کارم و افتا میبرد ما چی بده کار یک میکنه ساعت. تون کی؟ من در یک فرم در یک زواد کار میکنم اوپاکوفکا اوباشی او 6 ماه هم دیگه هم نصیب باشد با 6 ماه کار میکنم میره. چی گفتش تا؟ انا نه شما چی جمع میکنید یا برگر گوید میبخشید؟ در یک زواد اوپاکوفکا میکنم اوباشی. خ نه اینجا با بچه های تاجیکستانی بودن. همون کلوبنی که ملین جمع میکردن. یک چند بار گفتم که روام یکیش کم سری کلوبنی که ملین خورم که ای گفتم با نشد دیگه با آز اونو نه اکن میشینونن کلوب نیکرا. خوبه نه بهترین انا همین کارتونو قپید حرکت کنید نپرتوید حرکت کنید زبان انگلیسی از یک کم یاد گیرید. نستم دل همین زبان یاد گرفتن. نه من خدا رو شکر دادرم قریب 5 سال باز میبیادم اینجا. بهترین است انا همین کار بهترین است. بعد 6 ماه میرد همینجا میبیاد. نه که خدا رو شکر حاضر که بچه هم رو سخت خونون سادم که همینجا بیان رو من همون خب کجای ظرفشون هستید که یا برگه گوید؟ اما مسچو میشم ماچو کیونا در دلورزین بابا بیبیم در همون کوهستانی مسچو های خدامون در دلورزین
о мачои кӯну гӯяд охи уҷо мачои навашда дигар ҷо мачои кӯна дигар ҷо гап нест зинда бошед ташаккури зиёд бардар ози ку як дақиқа интизор шавед ҳамин аком кити спб санкт петербург кити як салом алейк кунем ин кас ки ҳастанд чи خدا ҳастанд حافظ همون سلامت باشه зинда бошед ташаккур бардар спб салому дуруд спб ҳастин нестин бале вайҷон бародарҷон алейкум. майда биромо гап нест бародари урбатини хутуна Салому алейкум. худо боши Ҳамидадин бародарҷон як 7 минут пас имкониятш боша суҳбат мекунем. гап нест Одам бародар дорум. гап нест баҳазур бинед корутуна мо дигар дар давоми анаҳои зарафшонӣ мемонам шеъри зарафшонӣ лаҳҷаи зарафшонӣ Қалазордара бурдестем. Қалазордора. баҳазур бикорута бардар мо ку зарафшониҳо кам кам лаҳҷаошон дигар хелайд шумоюн моюн мегӯем یاری من نبین بناز راه میرم رومال به سرش حبلی داداش میرم یاری من نبین بناز راه میرم رومال به سرش حبلی داداش میرم رومال به سرم умуман ҳамин мардуми зарафшони ягон ҷои чӣ нест ҳамин фарҳанг хеле фарҳанги тозаи тоҷикӣ дорад ана ҳамин мардуми зарафшон забони адабии тоза дорад фарҳанги тозаи тоҷикӣ дорад ана дар зарафшон бисёр ҳамин одамои бузурги тоҷикистону тоҷикони дунё баромадагӣ ҳастанд از عشق تو بیمارم رومال بسترم از عشق تو بیمارم یاره هر جا که روم یادی تو در دل دارم هر جا که روم یادی تو در دل دارم یار اومد و яби чӣ мегӯяд ёр омаду ёр омад яъне ёр омаду омад не омадат кардам қаду қоматат кардам не умад мегӯем ёр омаду ёр омад یادی تو در دل دارم یار اومد و یار اومد یار از رهی ака силка чӣ дуруед чӣ кунем ӯзбеку на ҳозир силкаша мепартом дуруед ку ина силкаша партофтам агар дуруед тоне дуромадан марҳамат дуруед силкаша партофтам ин бачаҳои тикток دور اومد یار اومد و یار اومد ای یار از رهی دور اومد یارم آغوش کردم چشمش به گریون اومد یارم آغوش کردم چشمش به گریون اومد чашмаш ба гирён омад чашмаш ба гирён омад не гирён омад и ту гирёнчак гирёнчак не гирёнчак менами чия мефаҳмӣ ки ки ҳаст аз куҷо ҳаст در گوشه بام دو تار زنم گوش داری ای جون بخالی روم خوش داری دو تار زنم تو خودم جنبونی یاره با هر نگهت عاشقم سوزونی دو تار زنم تو خودم جنبونی یاره با هر نگهت месӯзонӣ адабӣ кати месӯзонӣ мешавад аммо месӯзунӣ фаҳмидед сӯхтам عاشقم سوزونی
خوبی اکای شهرت خوش گلبسیز اکا салом салом ба мардуми панҷакен мо панҷакенда бузург шуда гастем дар геология дар панҷакен мо хеле зиндагимона гузарондаги ҳастем ана собиқ раиси геология маҳмудов муҳаммаҷон амакимон ана дар вадазабор инҷоба хеле обозӣ кардаги ҳастем хеле истироҳат кардаги ҳастем در گوشه بام تو شیشته мега ки дар бораи оппозитсияи тоҷик кабирӣ мс чӣ фикр доред кабирия ман медонам мсша намедонам чӣ фикр дорам бародар ва як шахсе ҳаст ки фикри ақидаи худро дорад ҷаҳонбинии худро дорад ана ҳеҷ чиз гуфтанам наметавонам бовар ки ман на он қадар кати онҳо ошно ҳастаму шинос ҳастам аммо медонам ки вақташда буд ки дар тоҷикистон дар партияи чӣ мегуфтанд партияи исламского возрождения ба тоҷикӣ ҳизби ким чи исломии тоҷикистон буданд ҳизби наҳзати исломи тоҷикистон буданд ман медонам ин чизро аммо имрӯза рости гап ягон чӣ гуфтан наметавонам ва ман халоса аяк тараф мумкин ки бахтиёр сафурат акай сафурат занг задастай аяк тараф шод ҳастам ки ҷаноби олӣ президент ҷумҳурии тоҷикистон ғолиб шид барое ки аз як тараф агар фикр кунед иҷа афғонистон бовар кунед ва арабистон ин ҳамин ислом гуфта давлати моро метонистанд ки чӣ гуна хоҳанд мекарданд фаҳмидед бовар кунед ин фикри ман аст ва шумо дидастед чӣ гуна хабарҳо дар афғонистон ҳаст дар дигар давлатҳо ҳаст ягон хубӣ нест барои писари бобоҷони мана шинохтеду ка беҳзод аз панҷакен ман шинохтеду ка писари бобоҷон кадом бобоҷон аёдам неста ко рости гап сурататонро калон кардан наметавонам ҳинид бале ягон гапи бад гуфта наметавонам кабирия ягон гапи хуб гуфта наметавонам бародар ман на он қадар шинос ҳастам ба фикри ақидаиҳо медонам ки давлати исломӣ як солҳое мехостанд кардан аммо ман тарафдори давлати исломӣ нестам яъне қонунҳои исломӣ хуб аст аммо дар сиёсати имрӯзаи тоҷикистону дигар давлатҳо ман давлати ассалому алайкум бародарам ва алайкум ассалом ха гап занед хубед тинҷед сиҳат салом бобоҷони шумо писари бобоҷони шумо шеду брат ина сӯзи авлод хубае ба мардуми эфир салому алайкум алайкум салом алайкум ассалом зинда бошед чӣ ҳам як суханота дидам бародар дуромадам нашод ҳаму рӯза гирифте барои ид гуфте ҳам шихай диди интернет қатиё ана ҳамаи мардуми эфирта барои моҳи шарифи фароса шудани моҳи шарифи рамазон ва ба даромадани иди қурбон иди рамазону ҳамата салом мегум табрик мегум бародарҷоно ҷое бошен сарбаланд онобод бошен интернети ман ха безебае ки россияра интернетшам ха безеб киштестан ки то баз соз намефаҳмам мумкин овозои ман соз наравад не соз омадааст гап занед беҳтарин омадааст гап занед бародар хоби бародар чизаш интернеташ хуб нест аз ҳамин сабаб шунавидестем овозам бале шунавидестем ҳеч не просто як авволпурсӣ кунам гуфтам аз тамоми мардуми муҳоҷир салому алайкум ва алайкум як дақиқа интизор шавед тоҷикен як дақиқа интизор шавед гап за бародар гап за спб
ака ба фикрам чизот хуб нест. алейкум салом. саволу додеста ака ё як каси дига. Не тоҷикен гап за охи худат гапта за ба дура. алҳамдулиллоҳ мусулмонем гап занак. Хуб майли. Акаи ки интернети мо россия ака гарени безебай родной. تاجیک امامالی را دوست داری؟ чиз? интернети ма безебай Эмомали лучи мара дост буброр дорӣ ё ғамат на? натем ака. Эмомалӣ президент ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Дӯст дорамша, дӯст надорамша кори ман аст. Чӣ гуна ای савол? مادر تبگم ای خوار تبگم افراطی Ана дидед? ای زن تبگم Я Аллоҳ. Ин афғони паданалити касиф аст. Фаҳмидед? Ҳама афғоно ин гуна нестанд. Як афғони паданалити касиф аст ки медурад ҳамин ҳақорат мекунад. Ман наёдам чӣ ба ё хинян дар моҳи шарафи Рамазон. дафки хеле одамои чиза конечно брати. Бале, бале, дурумадай намхе ҳақорат мекунанд, бовар кунед, нами Афғонистониё, афғоно намхе гуна кора мекунанд. Ман ҳеҷ нафаҳмам ки чӣ гуна ё аблағо ҳастанд. Баъд медуранд меноланд ки мо чӣ шумо ҳақорат мекунем, шумо пас мезанем, писанд намекунем. Хе шумо худтон писанд намекунем. Мо чӣ гуна шуморо писанд кунем ки дар ҳоле ки худтон як саги аблақ ҳастед, медуред ҳақорат мекунед дар моҳи шарафи Рамазон. Хуб. ҳамин аст дига бародар. من گدای کوچه های شهر زیبایت شوم من ادای دخترانی چشم شهلا بهترین برادر و شما موفقیت در کجا که باشد نباشد ایدی میمونگی شما را مبارک شود خانه آباد باشد و صحت و سلامت و تندرست باشد برادر ای عکس روحت ای چیز عبدالله سلطان гап нест зинда бош шенар мара бурор барои ғамат натм эфир та ғам натма не мушкиле связи мо нест гарени безебай россияда мушкиле нест ташаккури зиёд бародар мушкиле нест ягон чӣ нест беҳтарин аст ҳамин одаме ки ҳақорат мекунад фикр мекунад ки вай хеле пурқувват асту чӣ асту чӣ аст. Хоб ман одами ҳақораткунро дӯст намедорам. Ман намедонам як касифӣ аст охи. забон ки вайрон шид тамоми бадан вайрон мешавад, тамоми фикри ақидаву ҳамин сарам вайрон мешавад. Ва ман ҳеҷ касро модару падарашро ҳақорат намекунам. Худо нишон надиҳад. як кас ҳақорат кардан ин нишонаи аблағист, бесаводист, бемантиқист. салому алейкум. Ва алайкум ассалом. чӣ хел шумо бародар? Зинда бошед. Ташаккур, сипосгузорам. Шумо хубед? Тансият ҳастед? алҳамдулиллаҳ алҳамдулиллаҳ. грипп шидӣ чӣ? варки грипп шай чияй намедонам. дирӯз безеб хидма чиз кардам, ҳис кардам ҳамин қиртиқам сӯхта кард, ҳамин хӯрдан сар кард. Дирӯз дар корам нарафтем, дирӯзам ирӯзам пагам намерем, ин ҳафта ҳеҷ ҷо намерем, истироҳат хилусам. хуб мешавад хеле касалӣ саломатира эҳтиёт кун саломатира. беҳтарин бародар, беҳтарин. Чӣ гапи хабар? Шери чёрный волк. Ауф. гиргисиё. ин садо ман бисёр видеота тамошо мекунам. ҳамин россияра гузаштам полни тиктока удалит карда будам да телефон мекофтан хуб баъд кардӣ. гум кардам та фаҳмиди рости гап раҳмат занакҷон гум карда будам та рости гап баъд як рӯзам халил истаат карда будам баъд я вай қати гап зад иста будӣ я далнабоши қати бале англияда буд ба фикрам ба ҳамҷа сразу даромадам бо обратно подписатсия кардам вай барои ки ӯ гапҳои худ тавай мекунан ӯ мекован ба проблема мешада мо ҳам далнабоши кен беҳтарин. ма бисёр видеота не ки намемонам лайк барои ки метарсам. мушкиле нест бародар. ҳамин мегӯянд ки сем раз атмер, один раз атреж бародар. бале вақте будагия ки мусалмонон худшона кофир мегуфтанд то ки
ғамшон накунанд, хатаршон накунанд. Фаҳмиде? Ин 100% аз ин чизоро медонем. Ягон мушкиле нест бародар зиндаву сарбаланд бошед, хонаобод бошед. Айни ҳол дар куҷо ҳастед? Грузияда. Гурҷистон. Бале. Гамарҷоба. Гамарҷоба, Мадлоба. Бача. Ман дар Астрахана медонӣ? Астрахана медонӣ? ҳамон наздики Астрахани Россия? медониш? дар ҳамон наздики Принси вязи ма безеб шуд. ҳамон Астрахани Россияда ман дар донишгоҳ мехондум, дар ҳамонҷа гурҷистониё, арманиё. Верхний Ларс. Бале. Ма кардем ҳамонҷода шиносоии дӯстӣ мекардем ва инами як калимаи гурҷистониё масъуд карда будем. Беҳтарин аст бародар, беҳтарин аст. Ҳоли моям насиб карда боша худо, мерем як рӯз ҳамон тарафҳои Гурҷистонам мерем як рӯз. Тбилиси. Иншаллоҳ. Даоҷа ма як бале. ҳамсифм ҳамкурсум истиқомат мекунад дар Марнеули ном дорад, наздики ҳамон Тбилиси, Тифлис. Аймо 70 километр. Ина модараш тоҷик аст, падараш озарбойҷонӣ ҳаст, аммо дар Гурҷистон зиндагӣ мекунанд, фаҳмидед? Ва ман иншоаллоҳ мерам ҳоли як сол наздаш як Гурҷистонам мебинам. Гурҷистон ба фикрам хеле зебост, не? Ранги ҳамид варзоби худмон. Ҳамонро мегӯм, хеле зебост, беҳтарин аст. Барои ҳамин кошки Чиста варзоб. бача ман мешард. Чиста варзоб. Ҳама ҷошо ки хеле чиста варзоб. бача чанд сола меги дальнабойш кам леки ранги бачаҳои 20 сола бурин чистай садод. Ман сивязм безебай барои ҳамун. Не, сивязат не мегум садод омадестай мисли ҳами бачаҳои 20-25 солаи хеле ёш садод омадестааст. Худам 36 солаём. Ва онаи бача бовар ки садод ку ранги бачаҳои ҳами 20-25 солаи хеле ёш садод буромадестай. Ин хубай бародар. Ҳами афтан ба фикрам ёш метавӣ, ҳами 20-25 сола метавӣ. Якам ба синни соли худмон метавем. Хай намедонам охамид садовонал хеле чико кунем. Не, хуб аст. Овози дама любов қапидагиё. Медони чӣ? Мега ки поён на чӣ навистия. Чӣ мега? Чӣ мега? Овозаш дама любов қапидагиё. Кудакай. Ҳам хеле охи. Медони чӣ? Ина худа дальнабоши ки кайки мошин вайрон шава, моторша гӯш мекунӣ чӣ хеле садо дора, фаҳмидӣ? Садош тоза хуб боша мегӯи ҳоли зурай, фаҳмидӣ? Садош қарқар куна, ранги ма борин ҳозир ман бинӣ маҳкамай, меги касала. Ин ҳами садои ту хеле ёш омадеста, яъне маълум аст ки диринтам хулоса ҳоли хуб аст, фаҳмидӣ? Ман инро дар назар дорам ва беҳтарин бародар. Номи шумо чӣ аст? Чорни волк бародар? Сиёвуш, беҳтарин, зинда бошед бародар, зинда бошед. Мо ака як ҳамин видеонаворҳо мекунем, бовар кунед, дигар қачиам нестем. Инқадар фаъолам нестем. Баъд тасмим гирифтем ки инқадар чизои сиёсӣ ҳарф назанем, бовар кунед хеле хатарнок аст. Баъд чизам нестай. Чӣ мегӯям? Ки медонам, хиёзи худат медонӣ, ҳар кас балои ҷони худаше, фаҳмидӣ? Ҳамон чи Россия, чи Тоҷикистон, чи дигар давлатҳо. Не, ман ака мисоли гап мебинам ягон вай надориё, не ки хай ака бо эҳтиёт як чизи хубтар айда. Эҳтиёт ними ҳаёт. Бале. Барои ҳамун ҳамин ман пастаёна нигоҳ мекунам. Ман ҳамин гуфтастам ки вақти Россия дар омаданда рости гап удалит карда будам, и телефона полни чизошо баҷо карда будам, короче телефона Мустафо Хушовандӣ. Баъд ҷура байна гум кардамда чанд қашид мекофтум айгиҷоём. Баъд ҳамон видеот яке буромад листат кардам, релсда буромад. Бо онҷа сразу без гуфтум ман подписатсия кунам. Че гуфтагӣ ҳастанд? Бани одам аъзои якдигаранд, чизи офариниш аз як гавҳаранд.
چه عضو بدن بله. آورد روزگار دیگر روزها را نماند قرار. و یک از دیگر بله دیگه است که بله آب اگر 100 پاره هم گردد باز هم آشناست. فهمیدید؟ و باز میگویند که در روز قیامت آدما که بیدار میشوند با هم فکرشون و هم دلشون بیدار میشوند. فهمیدید؟ بله مثلا هم فکرتون نمی چخیلی خدا خوبتر میدونه. البته که من یک دوستی خیلی نزدیک دارم در همون استرخان زندگی میکند. یک عرب است از سوریه، قوری قرآن است و دیگر از باور کنید صداش گو یک نمود خوب است که همین حلوت میبرم و همه وقت خدا میگفتم که در روز قیامت من همین بچه را هم خود دوست میدارم، هم خود برادر بودم دوست میدارم. باور کنید عمر الدفیری نام دارد. پدرش یک وقتو مفتی سوریه بود. خیلی در چچن اکاو خودش به فکرم چچنکو گرفتگیان. و خدا میگم که من کتیم بچه بدور شم در روز قیامت و البته که در این ماه شریف رمضان با خدا میگم که خدا گناهی ما را ببخشد و رمضان هم درم خدا گناهی ما را ببخشد و یک جنت فردوس رو میخوایم. جنت فردوس رو میخوایم. ماشاءالله ماشاءالله. خب به هر رو تشکر زیاد برادر کوی جدا رمضان رو اومده است کیبو شدی. سلام علیکم. سلام علیکم. پروستم همه علیکم السلام. مصطفی رحمت دوست راد میکنم تماشا میکنم همه یک تماشا بینی خدا ده مقصد. زنده باشید رمضان. مخلصی خودت. تو گفتی یکا خوبه اینجا سیاد شما. شما از کجا هستید؟ ما رو میگه که بله رمضان. ما از شهر وحدت میشم که ای بهترین. این حال در تاجیکستانید؟ این حال در قزاقستان قرار داریم. مقصد اومدیم قزاقستان در بیزنس پوری وقت بودیم. بهترین. خدا شما را به آبرو کنده. به هم از زحمت‌های میکشیدگیتون یک چیز بیاره. یک فوت رحمت الله که سلامت باشید. سلامت باشی. خواهد همین پشتگیری ما مقصد پشتگیری هیستوریا ما خودت یکا. من بله. هیچی نیستم، هیچ کس نیستم. یا مثل خود بله بله. یک شو حکیم نگاه کده الله رزق تیانده. الله هر یک کار به خواست الله میشه. نیکی تو همین با سبب یک کسی دیگه میشه. مثال گپ همین تو سبب میشی همون چیز ما در مثال گپ ما چشم ما گوی میشه. ما هم تو در میبینیم. سلام علیکم. این همین چی علیکم بر سلام اسکر. سوده خوبه باشه. مرحبا بکه اسکر. زنده باشید. شما خوبه تینجت؟ نه چه خدمت ما هنوز قزاقستان شما را نگاه داریم. برادر روز وحدتمون از قزاقستان ده به هر ویدیوتون را بسیار تماشا میکنم که اکجون در چند خداوند رنگ همین شما اگر شیر بچه ها را بسیار کنه در همین حیات هیچ وقت بسیار ما گم نمیشه. بله برای همین شو حکیم جان هم چی کم میتونی همون ویدیوی مثل گپ تربیوی تا همون وایوتا همین چی خیلی که هستی کو همون خیلی مردم دانشم تا خیلی ایواز نکن. این همی چی خیلی که هستی همون خیلی رفتنگی یا خیلوش میبرن کم ترک این قاق نومدار میشن در اتاو میخیرن با صدقه خلق توجیک خنوم باشن به حد خلق نومدار خلق با مهنت خلق با او گروه نکی یک فعل خمون کم ترک بزیبا یک فعل همین بسیاری مردمون روزه که شکر الله یادسه بچه مثال بچه هستن که نوم وطن همه بردارن یک شاید بود یک جندور دیگه پیدا میشن که فستیوال بود توجیکو را اگه چی میکنه. ما اگر همه وقت دستگیری همدیگر باشیم ما والله قسم که خدمت تعریف نمیکنم ماشق که ما کداگیم اگر هم تنه اونم ارنولد شوارزنگر یوشی شابیوری چنین تنه من است نه که یگان توجیک دستگیری نمیکنن. این خیلی باشه که فقط دستگیری همدیگر باشیم در جای باشیم بگیم گفت یا باید
тоҷик агар гапи ҳаққа бизана ҳамура дастгирӣ кунем ҳамура чӣ кунем ку ба худо мо раи ёрдам ҳеҷ қадар кор нест мо ҳамин дасти якдигаро бигирем ба ягон кас ба мо намеброя не ки як кӯмекини як хевар мо мешинем мисол чӣ мекунем имрӯз медром ами бисёр чизоро мебинем зиқ мешавам ба номи Аллоҳ қасам беҳади бад зиқ мешавам беҳад гапҳои паст гапҳои чӣ мезананд дигар бо як видео дигар тамошо мекунем бародари худ як гап чӣ мезанад бошидам хурсанд мешавам ман 11 сол шид ғарибиам 11 сол шид қариб Туркияда будам Россияда будам тарафи чида будам Беларусияда будам не ки инҷо ба ватани худам намеброя ба ягон кас дигар ба миллати худам ранги бародарои худам намеброя ҳастанд иншоллаҳ бародарои худам хубам ҳастанд бо гандош ҳам ҳастанд тикток да медро як корро мекунам чеченсура бичхелам догистонро ҳамин бичхелам тоҷикои Афғонистонда ман дирӯз гуфтам боз мегум тоҷикои Афғонистонда ман ами дастмо бардоштагим беҳтарин шахсиятҳо ҳастанд чӣ забоношон чӣ ҳамин рафторошон ман хеле ба ман писанд аст бовар кунед ман чанд қадар мардуми ами Афғонистон кардем суҳбат шудем аммо тоҷикош дар ҳақиқатан ами забонширин ҳастанда бо шердил ҳастанд фаҳмидед ана тоҷикистони мо имрӯза аки афсӯс бояд бошад ё чӣ бошад бад нест хеле бачаҳои хуб ҳастанд хеле чӣ ҳастанд аммо як дар сайфҳои иҷтимоӣ ҳозир чиз аст харидори илм кам аст фаҳмидед харидори ҷасорат кам аст фаҳмидед бародар харидор хандаву лаънату ҳақорату бод якдигар чизкунӣ ами блогероя бинед охи ба номи худо ман ака ба худо қасам мехӯрам аку ман мисол ман ҳамаи бародаро ами тоҷик ами дар ҷое ки бошад ба худо қасам манам ранги бародари худо медонам фарқ надорад бо як ҷой ҳамаи намехед дар чиво мефурам ам тоҷик ам дастгирӣ кунам дар чиво мефурам қади бародари тоҷик чишам хай намоз медрои ами тикток да мебини ба худо қасам намоиш ки ҳақорат мекунам намедонам кай чӣ мешуд намуда ку дар сайфа штаки қариб 100 нафар 300 нафар ӯ аёча ҳақорат кеса шави қадр дигарош акаба пеш ӯ ҳақорат кеса аскар инами одама ман худо дурӯғгӯ накунам мумкин як 7 моҳ 8 моҳ зиёдтар может быть если не ошибаюсь ҳамин одама ман тамошо мекунам постоянно видео инами ҳозир ҳаминҷа ман барои чи ҳаминҷа боло биромадам барои ки ҳаминҷа диромад кадомера ҳақорат кард ман намедонам ҳамин видушира хича буд ё кадоме дигара буд ҳақорат кард ман ҳамин гапҳои ҳаминро шунавидам алески боло биромадам барои ки виҷдони ман дарк кард хеле одамош ки ҳақорат мекунанд ба худо қасам ҳам як чизша фаҳмидам одамо ки ҳақорат мекунанд ӯ дар ҳаёт ӯра дар гузашон хафа кардагиам просто ҳамсинфошо ҳамун талабошо ӯ зан чидадам хеле последний ҳамин одаме ки гуфти гапҳо гапш наскиш намегзара баъд медроян ҳамин интернетода ҳақоратча вагане одами баақл боша одами камтар дунёро мефаҳмидагӣ боша ба худо бояд ҳақорат накунӣ и фарқ надорад ки ҳамин ҳақорат охи ягон кас ягон чиро бурун нагирифта падар модар як кас бегуноҳ бошад чӣ хел мехези ҳақорат мекунӣ яъне хел мебинем ба худо зиқ мешавад дигар чикор мекунем ҳақорат сӯстии одамай одами ҳамин валивой меган ку воля дорад ҳамин дух дорад меган ку яъне ҳамин ҷасоратӣ дорад дар дилаш ҳеҷ вақт ҳақорат намекунад ва ин ҳақорат як сӯстии одамро нишон медиҳад ва ин ҳамин одамое ки ҳақорат мекунанд охи ин қадар мо дар моҳи шариф рамазон мусалмонӣ мегӯем 5 вақт намоз мехонем масҷид мерем дар ҳоле ки ҳамин намозхонӣ ислоҳкунӣ одам аст ё ки не намоз мехонем ки ислоҳ шавӣ мо аз худо узр мепурсем ки дигар ҳамин корро намекунем аммо масҷид мебурем сағира чихе мағар чихе бача астағфирулло сағира бовар кунед дар вақти ман сағира хеле гапҳои истифода мебарам аммо сағираи калимаи бад аст чӣ хеле одам аз сағира мегӣ сағира ягон гапи хубӣ надорад без отцов шина меган ку дар русия без матери ҳақорат аст фаҳмидед ё ки бродяга ха бродяги калимаи чи аст хеле чӣ аст аммо ин ҳамин бародаре ки дар гурҷистон ҳаст ҳозир ҳамун ҷода мара бугӯ ба забони русӣ бисёрии гурҷистониё гап мезананд ё ки не не дидӣ барои чӣ медонӣ барои чӣ
барои ки барои акы як минусаш ами то что воюют. Была война, ҷанги Южная Осетия буд. Аз он пас Курдистони гуфтанд ки мо забони русиро писанд намекунем. Ту давлати ма Бале, бале, ненавист аямуҷа ҳаст. ана дидед, ана ки як фикр кунед ки дар Тоҷикистони мо ин қадар блогерҳо ва ҳамин бачаҳо мебуранд ҳарф мезананд. Ман забони адаби ман хуб нест ин қадар, лекин ман ҳаракат мекунам, дар ҳоле ки ман Бале, дар мактаб, дар донишгоҳ, дар боғчаи кӯдаконӣ забони русӣ рафтагӣ ҳастам, ман тоҷикӣ рафтагӣ нестам. Ба ҳар ҳол братан чӣ хеле брашко фаҳмиден, ё ки дигар хел калимаҳои там пайдём туда-сюда хеле калимаҳои русия истифода мебаранд, дар ҳоле ки дар Русия ин қадар бар зидди тоҷикони мо таҷовузкорӣ мекунанд, бадбахтӣ моро меёранд, ҳақорат мо мекунанд, даштном мо мекунанд, чӣ корҳои хоҳанд мекунанд, фаҳмидед? Пас чаро бо ҳамин одаморо тарафдорӣ мекунанд мардуми мо, фаҳмидед? радноё чӣ хе охе ман гӯш намекунам, ман ҳамин сарк мекунам, радноё гӯш кунед, радноё тамошо кунед, ман ба ном мехоҳам ҳамин радноё гуфт дальше тамошо намекунам. Просто как уже инаи чизое ки уже ози гуфтесен ку и оз нигах кида уже да калимаи ма уже калимаи русӣ пайдо шудеса уже мегум ку мисол аллакай намегум уже да гуфти гапо да чи мо уже ҷо шидагия чай бугум мисол бисёриёш мисол вақте хай тоҷик ба тоҷикам уже мисол гап мезанем ин чизоро уже дига гум кана мешава байни хонижа магарам ки сахт биқапивонам хеле хатя биямо одам бояд ам хеле бихона фақат на калимаи русӣ на ин тоҷикои хмон ҳоже наметонем мо барои мо ҳам давлат мо дурем ҳам қати дига одамо гап мезанем ҳам уже лаҳҷаи гапзанимон дига хеле мешава ки акаҷон ха ака бида бародар, ман дар Тоҷикистон аз соли 2009 то 2015 як сол рафтам, 6 солда як бор рафтам. Аз соли 2015 то 2026 2015 то 2026 як рӯз ман дар Тоҷикистон не дурӯғ гуфтам, ман дар ҳукумати шаҳри Душанбе 2 сол кор карда будам, баъд 2017 то 2026 яъне 9 сол аст ки як рӯз ман дар Тоҷикистон будам. Фаҳмидӣ бардор, и чӣ нест бинед ҳамин калимое ки ҳозир шумо уже гуфтед масалан мушкиле нест истифода баред, лекин ҳаракат кунед. Не ҳамин Қуръонхон, ман ки оиди Қуръон мегӯям барои ки Рамазон аст, Қуръон одаме ки Қуръона ёд мегирад беҳтар аст аз одаме ки Қуръона медонад. Фаҳмидед? Ва мо афкар овоз табзан аст. чиз хулоса мо бояд ҳаракат кунем ки калимаи худро истифода барем ва агар ки ин қадар нашавад як чиз мегӯям як камтарак ором бош, камтарак ҳамон калимаро пайдо бад бугӯ. Фаҳмидед? Аки мо намегем ки ин бад аст забондонӣ хуб аст, аммо ин калимое ки масалан аллакай чихе худат гуфтӣ уже бародар не агар ки мо истифода набарем бовар кунед бародаро ҳамин дар хонатон либос ёки ягон асбобое ки истифода намебаред чанг мезанад ча. Фаҳмидед? Чанг ки зад истифода намебаред ча ва аз ин чанг на фарзандони шумо истифода мебаранд на бузургони шумо дига ҳеҷ кас хулоса ҳамин калимо аз ёдошон мебуранд. Фаҳмидед? ва мо бояд ҳаракат кунем ки ҳамон чангзадае гирем камтарак тоза кунем, реставратсия кунем ва пеш истифода барем. Фаҳмидед? хоб ба ҳар ҳол бародаро ташаккури зиёд. инҷа бахт 87 омадааст, як сухан даштем ку гап занад ҳаминҷа бародар. Салом дуруд бародар гироми хубед инҷа хубем саломатиётон хубай? Алейкум барсалом алҳамдулиллаҳ ай шумо пурсед Тоҷикистон камтар садото баланд ки бародар чуноне ки бародар қайд кард ман дар ин поён чанг зада истодам гуфтам ба ман савол мерасида боша ҳеҷ гапе не бародар ина хубе саломатиякатон хубай коротон хубай ҳар ҷое бошем аллоҳ хортон накуна саломи гарми Тоҷикистоно ба шумо мерасонам. саломат бошӣ брат. хуб ин бародарам ман бисёр тамошо мекунам, суханҳои хуб мегӯяд дар васфи ватан, дар бораи таърих. ба худам бовар кунам хеле зиёд ваям да оид ба ватандӯсту мақсад ватана ай таърихҳош бахабарем, чунки фарзандонам таърихҳоро меомӯзанд. агар насли наврас бояд бидона ин таърих ки ояндаи ватан чиай.
чӣ буд? Ки шабакаҳои иҷтимоӣ мо дар бисёр ҷойи шабрӯзҳо мебинем. бахт як секунд бародарҷон, як шоҳаким ҳамин экбайта табличката 10 каса кун. ба худо ки намедонам чӣ кунам шавхӣ. Ман инҷа дар Нигоҳ кун, дрини настройка дро, Хуб. дрини настройка дро табличкаҳо нишон метиҳад. Хаос гап задан ки кума мекунам инҷа чӣ хеле инструменти. Анам табличкаҳо да мебинӣ нишон метиҳад. 10 каса мекунӣ, вай худат калон мести, мисоли гап 9 одама боло када метонӣ. Ман ҳамин 4 каса. 10 каса ҳам нашава, 8 каса ҳам мешава. История о настройки. Хоб. Схему расположения. Анамуҷа, о. 9 каса ёки 10 каса инҷа да. Анаму 9 касашаму, ёки уноҷа нигоҳ када дута катаки калонай, поёнишда 8 майда акай. Охи инами. Дора вая? Ами? Не. Вай Оятулло. ду катаки калонай, поёнишда 8 майда. Марка намедонам чӣ мекунам. Ози шашка. Ихе. Бо ҳам халишид. 1 2 3 4 5 6 каса инҷа да. Ҳо анамуҷа 8 каса ҳам дора, 10 каса ҳам дора, нигоҳ ки ҳамун хоначора нишон метиҳад. Ҳамуҷа хоначора нишон додагия. Шаш каса 4 Дута хоначаи калон да болай, поёнишда 8 майда. 6 кас бурман дӯстам. Ам версия ба фикрам оли абнавид кадагист ами собай. Хуб мо нами 6 кас бистем. Бо даъват мекунем, мушкиле нест. Барои ки бисёр шавад, баъд ҳамин якдигар чӣ мешавад? Хуб ба ҳар ҳол. Марҳамат, бахт гап за бародар давом тате. Бахшед. Сабой шиди бахт. Кофе хӯрӣ рафт. Хавали вақти рӯзакушоӣ Ина ки поён да би ира чӣ навистай? Ина охи ояндаи миллат хоин. Ина. Мушкиле нест. Ҷая бародар думодаги аст. Макс. Салом алейкум бародар. Дирӯз ҳамсуҳбат шуда будем. Ёки бахт гап мезанад. алайкум ассалом бародари азиз, бародарони гиромӣ, ҳама каса хуб аст иншоалло. Зинда бошед. Салом бишем. бале, ман мавзӯи забон бисёр муҳим аст бародаро. ами бародари кишоҳакимӣ пештар зикр кард, забона бидонем. баръакс охе бибине ки я мисолтон меорам, ами тиктоку шабакаҳои иҷтимоӣ аҳамият битен. тоҷикои худ мо забони русӣ кад зиёд гап мезананд. ба якдигар забони русӣ бо хандоварш медонӣ чи аст. баъзеҳо худшон рангам чечено догистонӣ мегиранд. ҳаму уци як дақиқа уци мегам озе ле чоти гариш нам хеле гап мезанам, фаҳмидем. баъд ҳаму комментора мехонам дар инстаграм, тикток фарқиш нест. медрои ҳама ба куншо механдад, чи чеченӣ, чи догистонӣ, чи узбак, чи кадом миллати дигар. ино меган ин паднас косият. инора бибин, шармандагиро бибин. шумо ягон бор дагӣ ҳастан ки як чеченӣ ё догистонӣ мисол ранги тоҷик гап занад ё тоқи тоҷикиро пӯшад. тоҷикои худ мо папахара мепӯшанд, чиликошона баланд мекунанд, ахмад сила меган. азиза шармандагӣ зиёд мешавад ё не? ҳамашон ба куншон механданд. аксарият забона намедонанд. бо ҳамун русиро ҳам аҳамият аксарият боз забони русиро ҳам хуб гап намезананд. дуруғ роз ҳамун чапу рост гап мезананд, ҳама механданд. бар падартон аллада ҳамуз русиро надонӣ, ақаллан забони худат кати гап зан. забони тоҷикӣ худат гап зан. шарманда. инҷа сабаб дора бародар, медонед чӣ? инҷа сабабиш ҳастай. ҳозир ман сабабиша мегӯм ба шумо. чӣ фикр доред, чаро ҳамин тоҷикҳо ҳам хе мекунанд? аввал худтон бугед ку чӣ фикр доред, чаро тоҷик ҳамин гуна корро мекунанд? як хел тоҷикҳо ҳама дор албатта. як хел не бародар, зиёда. чаро ин ҳамин гуна кор мекунанд? қаҷа чанд сабаб аст аввал. бибин ки ба назари ман мо ки дар чӣ ҳастем, зери сиёсати русия ҳастем. хоҳем нахоҳем як намедонам, як 3-4 миллион ба фикри муҳоҷир аст дар русия. ҳар рӯз тоҷик мера миёяд. баъд бо чӣ бигӯм,
بعد در زمان شوروی که بدیم در زمان شوروی همه روسی گپ میزد زبان اول روسی بود پدران و مادران و همین بابا و بیبی ها روسی گپ میزدن زیاد Не, این هم که я да бахшед гапшона بله мебирам. بله. Русӣ гап задан мушкиле нест. Чаро тоҷик шумо чӣ гуфтед? Ҳамон папаха мепӯшад, ле мега, утси мега, радной мега, мрачка мега, барои чӣ? Ба фикри шумо. Хуб, бибинед, ман мегум. Хамелеонам медонед, не? Хамелеон. بله بله Хамелеон ба тоҷикӣ чист? Рости гап намедонам. Ба ҳар ҳол. Хамелеон чаро рангша иваз мекунад, медонед? در وقت خطر رنگ عوض میکنه Ана. ӯ тоҷике ки ин гуна корҳоя мекунад дар дигар давлат, хатара ҳис мекунад. Яъне намехоҳад ки дар зери ягон хатар аз ҷониби пулис бошад, аз ҷониби дигар чизо бошад, фаҳмидед? Ва худша рангша иваз мекунад, либоспӯшиша иваз мекунад, суханкуниша иваз мекунад, фаҳмидед? аз сабабе ки дар Русия на танҳо тоҷик, албатта ки тоҷики, узбаки, қазоқи, қирғиз ана номи чӣ гӯям инқадар чиз надоранд, авторитет гӯем, номшон баланд нест. Ана мисли инами хамелеон борен иваз мекунанд худшона, фаҳмидед? Қазоқи, қирғиз, узбак карда наметавонанд. Барои чӣ? Барое ки монандӣ надоранд. Монандӣ яъне ба ҳамон қавқозиё, аммо тоҷико монандӣ доранд ба ҳамон қавқозиё ва инами сабаб мешавад ки маро пас назананд, маро дворник нагӯянд, маро чиз накунанд. Гуфта о бе ман имрӯз қавқозӣ бишам ки кати ягон духтарак масалан шиносоӣ шавам. Мефаҳмед чӣ дар назар дорам? Ва ин айби худи мо ҳаст. Ба номи Худованди Карим ман дар Русия боз мегӯям, ман хеле сол истиқомат карда ҳастам. Вақте нашидааст ки ман дар оҷа бигӯям ки ман ягон қавқозӣ ҳастам ё ки чӣ ҳастам. Ман ҳама вақт мегуфтам ки ман тоҷик ҳастам, лекин ту кай метавонӣ пурра бигӯй ки ман тоҷик ҳастам дар вақте ки дар худат боварӣ дорӣ. Фаҳмидед? Ҳамин кай ки як ба як кай наздтон ягон кас ҷангкунӣ мебиёяд ку, ту бахшиш не, ту медонӣ ки зурт мераса ё ки метавонӣ ки худта ҳимоя кунӣ ва интизор мешавад. Биё мегӯяй заданӣ, биё бизан. С мечом придёшь, от меча умрёшь. Яъне ҳамин ислома гирем, кай ки ман хулоса ҳамин ман дар чизои исломӣ хеле бисёр мехондам, такя мекардам, ҳоям такя мекунам, аммо вақте буд ки ман ҳамон Астрахан дар чихе гуфтем зиндагӣ мекардам. Ба номи Худованди Карим аз ҳеҷ каса, аз ҳеҷ чиз ягон вақт наметарсидем. Ҳатто тоҷикҳо занг мезананд, ака иҷада моро пули таксӣ додагӣ нестанд, биё ҳамея ҳал кунем, биё пулиша гирем, вай кунем. Мерафтем ҳамон доғистониё, кати чеченцо бисёр фиреб мекарданд тоҷикора, ҳал мекардем. Аммо ҳал кардан одам метавонад дар он вақте ки гуфтор, яъне сухан кардан метавонад ва далелона ҳарф задан метавонад, фаҳмидед? Агар ки шумо забон кати худро ҳимоя кардан натонед, баъд маҷбур мешавед ки мисли ҳамоё борен як паноҳҷӯӣ, яъне ҳамин хамелеон борен либосотон иваз кунед ё ки забонтон иваз кунед ки ё ки пулис бошад, ё ки дигар чӣ бошад, ё ки духтар бошад, шуморо чӣ накунад. Масалан, ман як рӯз кати ҳамон як духтарака шинос шидем ва гуфт ки ту какой национальности? Ман гуфтам, как ты думаешь? Ну, не знаю, там, дагестанец, может быть, табасаранец, всё такое. Астрахана. Я гуфтам ки, ну, нет, гуфтам, но гуфтам ки, а что ты думаешь о других народах, там, таджики, узбеки, туда-сюда? Гуфт ки, да, они все насильники, они убийцы, они что только не делают. Я работаю в правоохранительных органах, они что только не делают с женщинами, понимаешь, да? И ҳамон тоҷике ки муҳоҷире ки Русия меравад, агар ки масалан як се калима зад, худша видават кард ку, чӣ хел мегӯем, худша рӯшан кард ки о ин ҳақиқатан тоҷик аст, аз гапзаниш, аз фикри ақидааш, духтар мегӯяд ки не, ман кати дига ҳамсуҳбат намешавам. Ана тоҷике гӯяд ки уци я же кавказец, я же дагестанец, да, я вот живу там в Кизляре, что такое, давай пройдёмся туда. То есть копируешь, понимаешь, да? Духтаро мегӯяд ки хуб, можно с ним, можно там потрещать, повестись туда-сюда, понимаете, да? И тоҷико аз сабаби ин намеяд, бародар. Помириё. Чӣ ба худша помирӣ мегӯяд? Агар ки Тоҷикистон давлати бой мебуд, агар ки Тоҷикистон давлати пурқудрат мебуд, узбаки, афғону дигар мегуфтанд ки манам тоҷикам.
ҳеҷ кас намегуфт ки ман помирим, ман суғдиям, чӣ гума ки я кулябец, я хаҷентец, я туда шуда не. Мегуфтанд ки с гордостью. Чихами чеченцу меган ку я чеченец, меган ку я дагестанец, меган ку с гордостью мегуфтанд ки мы вот такие люди, понимаешь, да? Хотя в Дагестане тоже есть, да, в Дагестаном ҳастад табасаранец, ана дигар хилоса сиючанта чи ҳастанд. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом ва зиёда хабардар. Хилоса фаҳмидед ва мо бояд ин амира иваз кунем. Яъне тоҷикон дар ин дунё чизи ивазнамешидагӣ нест, ҳама чи дасти мо аст. Аммо мо бояд аз худ ҳимоя кунем, аз худ че кунем, аз худ нолем фаҳмидед. Нами як тоҷике ки Ӯзбекистон рафт депортиш кардан, ҳамун Ғаюров, ман катиш ҳамсӯҳбат шудем, мегӯяд ки ман ошкор намекунам ки байни мардум ҷанг нашавад. Бародар, дар рӯи ман туф кунан ҳозӣ, ман 10 бори дигар дар рӯи туф карда туф мекунам. Ман хе подставляю, ударили по одну щёлку, подставь вторую. Я не буду этого делать. Мне это нахрен не надо. Мне эта жизнь тоже нахрен не нужна такая. То есть как рабская. Мефаҳмед ранги ғулом борин. Агар ки бар ҳоли ту хандидан, бихан бар ҳолшон. Агар ки дар рӯи туф кардан, туф ки дар рӯйшон, фаҳмидӣ? Ҷасорати худро нишон ки туркӣ куни, чӯстӣ куни, на нармӣ тоҷикӣ. Ҳамин 1000 сол бузургони мо гуфтагиян, ҳозирам бошад, тоҷикон мебиранд, не ин кору кардан дар кор нест. Хоб бисёр гап задам, бахшед. Мушкил нест, бародар бахшиша хизо дар ҷо қарор дорӣ? Дар Шотландия, Скотланд. Дар Россия будӣ. Бибин бародари азиз, як чизро гуфтам бафаҳмам, ҳамин то соли 1990 ҳамин як тоҷик агар мерафт дар ягон кишварҳои хеле пасушӯравӣ буд, дар он вақт 15 кишвар хизмат мекард, хизмати ҳарбӣ мекард, ҳамиҷо ба сари баланд ака мехест меомад. Ту ака дар ҳамиҷа розӣ ҳастӣ ки шуҷоъ ва ба ғайрат кардани ҳамун ҷавонмард ай падару ай волидан вобастагӣ дорад. Ҳамин хел аст бародар? Албатта, 100%. Имрӯза бибин бародари азиз, имрӯза миллати мо ё шаҳрвандаи мо дар хориҷ ҳақшон поёмол мешавад. Дигар копӣ рад мекунанд ҳама аксенти забони намедонам чечения ё ки доғистониро. Мо бародари азиз бояд ошкору нотарсида бигем ки агар ки дар оила падар бародар бошад, ҷавобгари мақсад ояндаи ҳамун додарша ё ки фарзандша, номусша, ҷавобгари ҳамин ҷавонмардии тоҷик дар дохил дар хориҷ, имрӯз ира бародари азиз вазифаи ҳукумат ҳамин хел аст. Иша ака и дигар ҷои фикркунӣ надорам. бибинед бародар, ҷавобгари қонун, риояи қонун. Қонун анамун нафаре ки имрӯз валояти қонуна дорад ки ҷавоб метавад барои шаҳрвандаш, и ака худаш шояд бародари азиз гап занд ози бародари азиз бигрези ай баъз. И Раҳмонов гунаҳгора. Раҳмонов гунаҳгора ака. Бибин фарзанди ман ака дар дуруи хонаи ман, манро агар ҳарчанд ака шермар тарбияш кунам, дар бери кумитаи амният ака ора бибар риша бутроша, вазорати корои дохила сирш куна, дар хориҷ биро ака Путин ака ҳақша поимол куна. Дигар ака бибин ҳамин дарвоза берун мебурояд акаҷон, ҳамин 4 деворе дар хона мебурояд чор ака, ай 4 тараф ака фашист, ай параш ака Рамазон Раимзодай, ай параш ака Рустам, ай параш Путинай, ай қафош ака Раҳмонов хучай. Хоб тоқат ки ина гӯш ки бародар худат мусулмони ба фикрам не? Алҳамдулиллаҳ. Ина алҳамдулиллаҳ мусалмон мегӯӣ хета. Ҳамчада як ҳадис ҳастай. Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ки агар ки роҳбарони шумо, агар ки сардорони шумо, агар ки президентҳои подшоҳони шумо ана ҳатто шуморо бикушанд, барзи чун наҷангед. Ин саҳиҳ, ҳадиси саҳиҳ ҳастай, фаҳмидед? дар ҳоле ки уҷа албатта қайд кардааст, мегӯяд ки агар ки кофир набошанд ва кофирии худро ҳамин ошкор накунанд, фаҳмидед? Ва бибинед ман чӣ гуфтаним бародар. И шумо Раҳмонов мегӯед, як хело Ислом Каримов мегуфтанд, як хело бо дигар. Агар ки шумо имконият дарк дошта бошед, догӯи тамом бар зидди ҳукумат наҷангед, аз худо талаб кунед ки як шоҳе ё ки подшоҳе ки ба шумо масалан маъқул бошад, ҳамонро Худованд Карим пеш биёрад. Аммо инҷо на танҳо ҳукумат,
инҷо мардум мара ҳукумат ёд надодай. Мара чиз чӣ мегӯ Рамазон Раҳимзода гуфтед, Рустами Умалӣ гуфтед, Умалӣ Раҳмон гуфтед, мара оё ҳеҷ кас ҳеҷ вақт ёд надодан. Кӣ мара ёд дод? Падарам ёд дод, модарам ёд дод, худам ёд гирифтам. Агар ки мо чӣ мегӯям ки если хочешь изменить мир, агар ки хоҳӣ ки дунёро иваз кунӣ, аввал аз худат сар кун. Агар ки ҳар як тоҷик аввал аз худаш сар кунад, Раҳмону Раҳимзодаву Рустам нагӯяд, аз худаш сар кунад, яъне як илмдор шавад, як забондор шавад, як ҷасоратии худро нишон диҳад, бовар кунед Тоҷикистон дар кулли мардумони дар дигар давлатҳо дигар гуна мешавад. фаҳмидед? Аммо оё ҳамун Раҳмон гунаҳкор аст, ки имрӯз тоҷикҳо мебуранд ин қадар дар дигар давлатҳо худкушӣ мекунанду бегунапарастӣ мекунанд? Ака, Дар бахшиш Осиё мемонад, хоб? худai куҷои ватанӣ? Фарқиш чиам аз куҷои ватан ҳастам бародар? Ман ака просто вохи як нафаре ҳастам, ки бародари азиз, аввалаш тарзи муомила ва суҳбата бомӯз. Дар шабакаи иҷтимоӣ вақте мешинӣ фикр кардӣ ки 4 ҷумла гап задӣ, хеле одами ба ақлию ба Хоб саводӣ. ту мара ҳозир ёд додисти чӣ гуна ман гап занам? Ҳами Ту мара ёд додисти чӣ гуна ман гап занам? Ту эфири ман медурӯӣ, бо мара ёд метӣ ки чӣ гуна ман гап занам? бача мама нак мани медонӣ ки мекунанд? Медонӣ чӣ? Ман таҳқир накардам. Бародар, Просто ту золимпарастам бугӯ, Айр Аҳмонов метарсам. тамом. И сагу кати бо хеле хуб гап мезанӣ, бо мегӯям ки ту золимпарастам чиям. Ин аст кай ки ақл намерасад, кай ки далел намерасад, золимпарасти, раҳмонпарасти дигар бо мара ёд метавад. Мегӯяд ки ту ёд бигӣ. Як саҳифа бикшо, худат бибин чӣ коре ки мехоҳӣ бикӯ, фаҳмидӣ? Мара ёд метавад ман чӣ гуна гап занам. хеле ако, хеле одамон Ё арабзадаҳо ҳастанд, фаҳмидед? Ё арабзадаҳо ҳастанд. Мо мусалмоне мегӯянд, аммо бӯи мусалмонӣ надоранд. Мусалмоне мегӯянд. Мегӯянд ки бурӯ ҷанг кӣ, бар зидди ҳукумат ҷанг кӣ. Ин ҳамин паданалатҳо падари мара киштагӣ ҳастанд. Ин паданалатҳо ҷосусҳои наҷасо чӣ мегӯянд худшон? Шияҳоя падари мара киштагӣ ҳастанд. Чанд қадар сарбозони тоҷикора киштагианд. Ин ҳамин одамое ҳастанд, ки як фитна дар давлат мебуранд, фаҳмидед? хоб боз мегӯм, ҳозир ман шумо ҳадиси пайғамбара як бор дар саҳифаҳои иҷтимоӣ Google ҳастай, ҳама чи ҳастай. Саҳиҳ ҳадис мегӯяд ки агар ки пешвоёни шумо, сардорони шумо ин қадар золим бошанд, ин қадар одама кушанд, ин қадар чиза кунанд, тоқат кунед. Аз худо хоҳиш кунед ки як одаме ки ба шумо маъқул аст, ҳамура иваз кунад. Масалан, ин ҳақиқтарин ҳадис аст ва ин ҳамин намуна, ин ҳамин ҷосусо охир ҳамин Эрона имрӯз тақсимот кардастанд. Ин ҳамин бадбахтҳо Сирия чӣ кор карданд? Либия чӣ кор карданд? Афғонистона чӣ кор карданд? Ироқа чӣ кор карданд? ҳозир мардуми Либия дар ҳаминҷа гурӯза ҳаста, дар Скотланду, дар Бритониё мегӯяд ки мо хеле иштибоҳи бузург кардем, ки мо ҳамун Муаммар Каддафиро аз байн бурдем, фаҳмидед? Ё мебиёянд вай ҳастӣ. Ин ҳамин фикри ин ҳамиё мераванд дар Эрон таркиш карданд, дар Амрико таркиш карданд, дар Туркия таркиш карданд, дар Русия чанд бор гирифтор карданд, дар Олмон. Ин ҳамин аз сабаби чӣ? Аз сабаби ин ҳамин аз ҳад гузарондан дар дини ислом, фаҳмидед? Раҳмонови хеле хат маъқул набоша, бура дар дигар ҷо чӣ кир? Тарсиди аз ба ман натарсидам. Ман кати ту ҳамсӯҳбат будам инҷа дар университета, ки ту беинсоф ором бош. Ман тарсидам. Не, ман кати ту ҳамсӯҳбати хеле орому хуб кардаиста будам. Аммо ман натарсидам, нагирифтам аз ин гуна баҳсо. То ҳоле ки ту дурумада мара ёд додӣ, ки ман чӣ гуна гап занам. Нет. Я не буду терпеть неуважение к своему к себе. Агар ки ту бо эҳтиром кати ман гап занӣ, ман бо эҳтиром кати ту гап мезанам. Ту медурӣ меҳмонӣ, инҷа меҳмонхонаи ман, масалан, не хонаи ман. Мегӯяд ки ду бор эфир кардӣ, гап задана ёд нагирифтӣ, фикр мекунӣ ки ту доноӣ. Аз отата донотарам, аз бобота донотарам. Чӣ гуфтан мехоҳӣ? Ҳеҷ чиз наметавонӣ гуфтан. Тамом охӣ. Инҷа ҷои май. Фаҳмиден? Охӣ ҳамин аст дига охӣ. Шумо представед ки як фикр кунед ки одам медурӯяд хонаи шумо, дар хонаи шумо беэҳтиромӣ мекунад нисбат ба шумо, фаҳмидед? Мегӯяд ки ту инҷа дар дарсохона безеб партофтӣ. Шукр ки як бор худо бугӯ ки раҳмат бугӯ ки ҳамин дарсохона партофтан кати ҳамсӯҳбат шидистан бугӯ.
خب به هر حال برادر برادر خیلی بابا ما بگذره برو عصبات چی نکن. مکو ما اجازت باشه مرحمت اجازت باشه برادر مسئله همون گفتی تاجیکا خمیلیون هستن راستی خود چی نیستم توجیکو خیلی نه راضی نمی هستم. آدمایی که نمخی چیز میکنن فهمیدی من مثال من میگم میدونی یک سبب دیگه چی است که می کپی میکنن چچن و داغستانی و کافکاسو را این سبب دیگر است که وقتی که تاجیکای خود ما همین کافکاسو را میبینن همین چچن و داغستانی را هوسشون میکنن اینا سربلندن اینا میگن که هم گردن اینا هم اهمیت داده باشه همش قری ورزشگرن همین تنهای خیلی کچاک قد بلند اینا رو هم در تاجیکای خود ما میبینن که اینا مرداشون خیلی قد بلند خیلی کچاکی اوورنی گردی سربلند که هستن اینا رو هم حوضشون میکنن کپی میکنن حتی بابا که همون رقصای هم اینا رو هم رقص میکنن همون لزگین که پزگین که همین یک ویدیو دیدگی هستی یا نه در یوتیوب هست بله بله در کراسنا پلاشه یک دیوانه خدمت همون رو هم رقص نمیتونه کردن بعد 10 بار سوالش میته میگه تو کی هستی 3 بار داغستانی میگه اخیر میگه تاجیک او کامنت ها میخونه اکد باور که نمیخته گور میفوره خته گور کنی به خدا قسم بعد یک چیز دیگه که در تاجیکستان خود ما امروزه هم جوانای خود ما مثال تاجیکای روسیه را نمیگم تاجیکای خود ما جوانای خود ما می گاب میزنم استیل همینا اوچی پوچی جیست نمی خیلی گاب میزنم درست دیگه نمیدونم چی بگم درست فرهنگ خود برادر عزیز ببین فرهنگی که ما داریم مردک داریم پری دل میگم یگان تاج نداره نه کافکازا داره نه ترکوش داره نه عربش داره 3000 ساله تاریخ رقص و لباسای یک بار ما را با زردوزی و چوپان و ادرس و اطلس ای به خدای اینمو کتاب ها میمون درست اینمی فرهنگی گفتگید خوزی قریب که از مو نیست از مو کشته گرفتگی هستند خودت میدونی کیو و مو اجازه داده میگیرم مو حمایت не ака ихе нест бародар ки касе иҷозат додааст не медонӣ чӣ это закон ҷунгли и қонуни ҳамин чи аст ҷунгли чӣ мешавад ба тоҷикӣ ҷангал қонуни ҷангал аст ҳамин ҳози амрикояби рафта эрона задиста венесуэлаи президентша яъне қувватша нишон метавонам мега ки ман метавонам ман мекунам ҳами мошини хушрӯ дошта бошӣ чашмои бад бисёранд фаҳмидед бародар ва агар ки мошини ҳамин хубу хушрӯта ҳимоя накунӣ албатта ки пайдо мешаванд нафароне ки ӯро мегиранд аз худ мекунанд ва мардуми мо бисёриш ҳимоятгар нестанд аз ҳамин чихеш фарҳанг гуфтӣ аз забони худ фарҳанги худ либоси худ анъанаи худ аммо ҳимоятгар ҳастанд аз ислом кунчуна медрунанд ин шейха ту ихе гуфтӣ ӯ шейха ту нафаҳмидӣ ӯ шейха ихе кардӣ кунчуна медрунанд ҷоншуна ҳамин ку пора пора мекунанд дар ҳоле ки ягон ҳимоятгарии ҳақиқӣ аз ислом намекунанд аз ҳамун домулҳои ваҳобии арабпараст бисёр ҳимоятгарӣ мекунанд ва шияҳоя дигар мусулмоноя фақат танқиди кофиру бад мегӯянд соли гузашта ман мусиқии нами шаш мақома гӯш мекардам дуромадай мегӯяд ки бародар ту кофирӣ будай ман фикр мекардам ту одами баақли ту кофир будай мисли ҳамин ҳози дуромад ку як мегӯяд ки ту беақл будай хулоса фаҳмидӣ ту ҳамун чиз будай хулоса тарафдори ҳамаи будай хуб ман тарафдоришам бикунам чӣ ин ба ту ягон иҷозат медиҳад ки дурои ки маро ҳақорат кунӣ ё ки ягон чи ёд битӣ худат як гуфта наметунӣ худат як видеонавор карда наметунӣ хуб ин хеле одамо ҳастанд фаҳмидед бародар ва кани ҳамун узбакистону қирғизистону қазоқистону туркия ки ин қадар араб гуфта ҳимоятгарӣ мекунанд аммо зиндагишона бинед чӣ хеле пешрафтагӣ ҳастай аммо зиндагишона бинед мо бошем бародари худмона ҳай мусиқӣ гӯш кард гуфта кофириш мебурорем хай мусиқӣ ман кун малич кунам бугӯ ки нака ҳамира бародар хуб нест аммо иё кофир лаънат киштанда мегзаранд фаҳмидед киштанда намегзаранд мегӯяд ку афзалшӯ як шеър дорад мегӯяд ки агар ки ту мегӯяд диди ки ман дар берун хоб рафтагиам мара лаънат накун мара санг назан ту намедонӣ чӣ гуна ман бадбахт шидагиам ман писар гум кардагим мегӯяд фаҳмидӣ ӯ як афзалшӯ шеър дорад мегӯяд ки ман писар гум кардагӣ ҳастам мегӯяд
май агар майя мехӯрад баъд маст мешаваду дар ҷо дароз мекашидааст мегӯяд ки чиз наки сарбаландӣ наки ту дарди диле ки ман дар дилим гузашт ту ҳис накардӣ. Агар ки ту ҳис мекардӣ мумкин ки аз ин бадтар мешидӣ. Сарбаландӣ на ки як худоро буки ки ҳамин одама бубахша ва дар паноҳш гира. Як кино ҳастае ку Умар ибн Алхаттаб ҳастае ку як саҳоба Умар зӯрӣ мекунад, сахтӣ мекунад. Ба ӯ саҳоба мехезад, ӯ одаме ки қуръондон аст, мегӯяд ки я прошу Аллаҳа аз худо хоҳони онро мекунам ки ҳамин Умара мусалмон кунад. Яъне ки пайғамбар мегӯяд ки аз худо хоҳиш мекунад ки ё ки Умара ё ки Абулаҳаба ё ки дигар хулоса ҳамон чиёшона душманоша мусалмон кунад. Фаҳмидед? Ва аммо саҳоба ке ки Умар мезанаша, ӯ саҳоба мегӯяд ки ба номи худо ман қасам аз худо чиз хоҳиш мекунам ки ҳамин тира ту одама чиз кунанд, мусалмон кунанд. Фаҳмидед? Яъне ака гапи бад назадай, лаънат накардай. Иҷа медуроянд ту гап задана ёд гирифтае, ту худое. Фаҳмидед? Хуб, ба ҳар ҳол ташаккур. Ҷода як бародар дар омадааст Першиан, ҳамин як суханша гӯш кунем чӣ мегуфта бошад. Ассалому алайкум Першиан. سلام و درود. خوب هستین؟ صحت شما خوبه؟ زنده باشید. من صرف بالا آمدم از این که برنامه شما رو بعض وقتا میبینم. ما یک جهان تشکر میکنم از این که شما رو مثل جوانهای برومند در تپ تلاش ریشه های زبان فارسی هستین. برنامه شما رو زیاد دیدم. خیلی خوشحال میشم برنامه هایتون رو که میبینم، مثلا فارسی زبان های افغانستان، ایران و تاجیکستان، هر سیش یک چراغ هستن. خیلی دوستشون دارم واقعا. من خودم در آمریکا زندگی میکنم ولی بعض وقتا با تاجیک هایی که اینجا سر میخوریم خیلی خوش میشیم از آشنایی. خیلی یک احساس آرامش میکنه آدم وقتی که تاجیک های خود آدم میبینه، چه که ایرانی باشه، افغانستانی باشه و یا تاجیکستانی دیگه. واقعا شما میتونید یک نمونه باشین برای دیگه جوان هایی که ما چه در خارج چه در داخل هستن. اونا هم اگر واقعا پشت کار دارن دنبال ریشه یابی زبانهای فارسی باشن، تا نسلی که از ما یک کمی مثلا نسلی هستن که یک کمی دور از کتاب هستن، دور از مردم هستن، دور از جامعه هستن، ولی از طریق اینمی رسانه ها، سوشال میدیا میتونن یک چیز رو بیاموزن، یک چیز رو ریشه های خودن رو پیدا کنن. اگرچه اونا به شما معلوم است اینمی سوشال میدیا مثلا بسیار مردم از کتاب خواندن و از این چیزا دور کرده، ولی باز اگر ما دینی دقیق فوکس ما باشه اونا سر میخورن. با یک مثلا برنامه شما سر میخورن 100% وقتی که در روز در سوشال میدیا پایین میرن بالا میرن، عدمی برنامه شما را میبینن. و امیدوار هستم که مثل شما و دیگر تاجیکای عزیز ما، فارسی زبانای عزیز ما، هر کی هستن مثلا برنامه های داشته باشن برای روشنایی درباره ریشه های فارسی. ما فقط یک جهان تشکر میکنم، صرف به خاطر تشکر کردن بالا آمدیم. تشکر، زنده باشین. یک جهان سپاس. من خودم از افغانستان، ولایت زیبای پنجشیر. زنده باشید، سربلند باشید. برادر گرامی تشکر، سپاسگزارم. ана и бародари паншерӣ бовар кунед, тоҷикои Афғонистон, ман пеш қайд карда будам ки ҷасоратишон, худшиносишон, ҳувиятшон хеле баланд аст ва ман ифтихор мекунам ки дар Афғонистон ин гуна тоҷико ҳастанд, ҳамзабонону ҳамхунони ман ҳастанд. бовар кунед бародарон, ман хеле хурсанд ҳастам ки ин хеле одамҳо ҳастанд. Дар ман ҳоли ягонта тоҷики афғонистония надидам ки ягон сухани бад кард ҳарф занам. Фаҳмидед? аммо афсӯс ки дар Тоҷикистон ҳастанд хеле бачаҳое ки хеле мумкин ки сер шидаги ҳастанд ё ки азоби зиндагӣ нестанд. амин забоношон мисли забони мор бора хеле одамҳо афсӯс ки бисёр шидаги ҳастанд. ва сипосгузорам як бори дигар бародар гиромӣ, зиндабу сарбаланд бошед бародар. чизе гуфтанӣ будам аз ёдам биромад. Макс чизе гуфтанӣ бошед ё ки Рамазан марҳамат гап зане. Ман чизе гуфтанӣ будам аз ёдам биромад. Рамазон зиндаву сарбаланд бошед, хонобод бошед бародар. Ташаккур, сипосгузорам ки омадед, як ҳамсӯҳбат шудед бо мо. Моам инҷа 1 соат гуфта медурем. Ина дуруст. бале бародар, ман гапи дигар доштам.
марҳамат гап зад. نگهدار. аз масъалаи фарҳанг гап задем бародари азиз. Ман гуфтам ки худ мо чӣ мекунем, хомӯш ҳастем ки аз фарҳанг мо медӯзем, махсусан узбако. баъз як чизи дига гуфтанӣ ҳастам аз мен ҷигархун ҳастам аз вазорати фарҳанги худ мо. Барои чӣ? Барое ки якчанд қа пеш худтам видео карда будӣ бародар, Ибни Сино, Бирунию дигар уламоҳои худ моро гирифтан узбак кардан, не? Як шабакаи амрикоӣ CNN буд чӣ буд? Бале, бале. Ха, вазорат ха. Бод дирӯз як хабара хондум ки дар Хуҷанд як бино, як ҷои қадимара мешкананд. Солҳои шӯравӣ сохта буданд, хуршӯ аст, як қаср аст. Як архитектура аҷоиб дорад, ӯро мешкананд. Чанд қа пеш чойхонаи роҳата шикастанд, ҷои тарихира. Бар падартон ҳала барои чист? Сабаб чӣ аст? Нахуд ки ҷои тарихира бичканем. Тарих аз ҳамин рӯи рост тарих нест, кур мекунам. Барои чӣ? Мутаассифона Я дида дар хабар дорам. Бале. Ҳамин ҳақорат кардан дар кор нест. Аки ман рости гап намедонам. Мумкин ки ягон чизои бештар дошта бошам. Манам тарафдори ин нестам ки ин гуна ҷойҳоям вайрон мекунанд, дар ҷояш дигар чӣ бунёд мекунанд, манам тарафдорӣ надорам. Аммо ҳақорат кардан дар кор нест. Ана оиди таърихи оиди вазорати фарҳанг бародар ҳамсоя кишварҳо ба блогерошон на танҳо ба блогерои худ, аммо ба блогерони умумҷаҳонӣ маблағ метиҳанд, фаҳмидед? Биги бачам видео бику забондарӯзӣ ку, фаҳмидед? Ана дар Тоҷикистон ҳастай чиз мегӯянд, чунчи блогерон, ассотсиатсияи блогерон ҳаст ку. Аммо наметавонам онҳо қадар фаъол нестанд, оиди хеле таърихи чизкунӣ қадар чиз нестанд. И гапа назан ки ҳозир ҳамаш ҳам трикалистанд бародар. Аммо шӯхӣ пӯхӣ сиёмка мекунанд, тамом. Не, дуруст, ман ҳаминро мегӯям ки дар Тоҷикистон ҳастай, аммо чаро хеле видеонавҳорои торихӣ ё гап намезананд, ман намедонам рости гап. Аммо ман як одами оддӣ ҳастам, бародар мисли худат, масалан ман кор мекунам, оила дорам, хонаву падару модару хайра. Ва вақти зиёдам неста ки қадар такя кунем ба ин гуна корҳо. Лекин кошки ҳамун намедонам ягон кас мара мегуфт ки бачам ё ки бародар дам қасдум аст газа ҷиқиданги. Ман ҳозир чаро аки гуфтаистам ки накунам дигар видеонаварҳои хеле пуштибонӣ дигар, барое ки ин хатарнок аст бародар, фаҳмиде? Ин чиз сиёсати чиза навқадар хуб медонем, фаҳмидед? Метавонанд ки буфурӯшанд, метавонанд чӣ коре ки хоҳанд метавонанд кунанд, фаҳмидед? Аммо дидаистем ки дар Узбекистон як блогери ғаюр ва танҳо аз сабабе ки як бор гуфт ки бетоҷико Самарқанду Бухоро тасаввур карда намешавад, чӣ ҳақиқат аст, депортш кардан, фаҳмидед? Ва ин як барои ҳар кас хатарнок аст. Агар ки як ҳамин гапам гӯем, мумкин ки ба касе маъқул набошад. Лекин кошки як кас бурад гӯяд ки бача газа меҷиқем ба пеш ҳамин дар ҳақиқатан ба пеш, фаҳмидед? Ва мумкин блогеро ҳамо ассотсиатсияи блогеро дигар дорем, мумкин ки боз забонош дароз шаваду бисёртар гап зананд. Аммо боз мегӯям, гирди номи падар чӣ мегардӣ? Падари хел шав, гирди номи Синову дигар чӣ мегардӣ? Худат Сино шав, худат Хаём шав, худат дигар худат Спитамен шав. ҳозир як хел бадбахтҳо меоянд мегӯянд ки ӯ зардуштиҳо кофир буданд, паданалад. Ҳамун Спитамен буд ки ҷасорати худро нишон медод. Якум бор шикаст дод Искандари Мақдуниро. Чаро ӯро кофир мегӣ? Ха кофирам бошад ки худаш дар назди Худо ҷавоб метиҳад. Аммо ё мебироянд як таъна мекунандшон, як пастшон мезананд, фаҳмидед? Қаҳрамонони миллати тоҷика мегӯянд ки пеш аз ислом мо олим надоштем. Ин чӣ хел гапа? Узбакон худашон бофтестан барои худашон таъриха, аз они мо мебироянд мегӯянд ки не мо надоштем. Баъд сар чӣ хел ман ин домула, чӣ хел ман мусалмона гӯш кунам? Вой бар ҳоли хеле мусалмон, ман 1000 соли хеле исломе ки ӯ хеле пеш мебарад дар кор нестам. Қул я айюҳал кафирун ла аъбуду ма таъбудун. Фаҳмидед? Яъне ҳозир
اسلام هم میگن کو وهابی ها هستن، سلفی ها هستن، شیعه ها هستن، سنی ها هستن، با دیگر قبیله ها. ما خدای خود رو میشناسم، ما خدای خود رو میشناسم و دیگران هستن که دومولوژی خود رو پیش میبرن، اونها با فکر من خداهانی اونها کم ترک دیگر گونه است. میدید کم ترک فکر عقیدهشون دیگر است. برای همین نه هر کس مسلمان است، نه هر کس که میگه که من شهادت رو میگویم مسلمان است. عقیدهش هم میبینیم باور که تنها مسلمان او آدمی که دیگر نه زبان کتی نه دست کتی ضرر میرسونه. تو که سپیتامینا میگوی که او کافر است، زردشتو کافران، او بدبختان وین شیعه ها چیان، تو ضرر رسوندی، زبان کتی ضرر رسوندی. تمام برو گم شد. تو هم فکری من نیستی، من هم فکری تو نیستم. خب به هر حال بسیار گپ زدیم. تشکر زیاد. اینجا یک برادر اومده. سلام علیکم. این همون چیزی ترکی از سریال های ترکی برادر. مرحمت. سلام. خوبت؟ خوب هستین؟ تیجت؟ صحت سلامتت؟ آرامی. بهتر. بخیر باشین. من خودتان رو تعقیب میکنم، برنامه هایتان رو میبینم، خیلی خوب پیش میرین. برنامه خوب است، آموزنده است. من شما یک انتقاد هم دارم دوست عزیز. مرحمت. انتقاد ما هم است که مثلا ما که در افغانستان جعلی هستیم، ما مبارزه ما به خاطر هویت ما، فرهنگ ما، زبان ما، اصالت ما هست. اقوام تبارای مختلف در جغرافیا زندگی میکنن، هر کدامش از خود هویت های خودشان دارن و ما تاجیکا مبارزه ما همیست که ما حفظ بکنیم هویت و تبار خود ما را. به همین خاطر ما میگیم که ما زبان ما فارسی است، ما در این زبان نیستیم، در این لهجه است. و شمایی که در تاجیکستان زندگی میکنین اکثر هم تاجیک هستین، هویت و اقتدار و همه چیز به دست خود شما هست. شما میگین زبانتان میگین تاجیکی، به نحو در اصالت و در فرهنگ زبان فارسی تیشه میزنین. شما چرا این کار میکنین؟ چرا میگین زبان ما تاجیکی است؟ تاجیک خودتبار است، یک ملت است، زبان نیست. زبان که شما صحبت میکنین و من میال با شما تکلم میکنم، این فارسی نام داره، زبان فارسی است. سپاسگزارم. من جواب خود رو دارم، اما اینجا یک تا مردی هست که با خوبتر جواب دادن میتونه. اکای فیروز همین بردار در یک بار امکانیت باشه جواب تا اکای فیروز. سلام علیکم دوستو. اینجا استاد اوریان هسته. بفترم که بله پیش از شما بود، اما همین سوال در جواب تین بعد استاد اوریان در برمیگرده. که دوستو عزیز سلام به همه و سلام بار دیگر. روزا و نماز مسلمانان قبول باشه. ای دوستی عزیز ما گلش بجا است. گپ در سر این است که در زمان شوروی زبانی که در زبان ما، زبان تاجیکستان، در کتاب‌های شوروی فارسی تاجیکی نام داشت. در حقیقت گفتی همین استاد است، یعنی که ما ریشه های فارسی زبان خود انکار نمیکنیم، ولی در تاریخ 35 ساله نوترین کشورمون ما همین زبان که همچون زبان دولتی، زبان تمام مکاتبات دولتی، تمام مناسبات دولتی را، همین زبان تاجیکی را که قبول کردیم نامش را گذاشتیم زبان تاجیکی، زبان تاجیکی تاجیکستان. حقوق هم داریم دوستا، از آنی که در دنیا زبان فارسی است، زبان دری است، ما افتخار میکنیم. مثال میدونیم که هر سه این زبان ها یک زبان است، ولی زبان ما، زبان تاجیکستان، در تاریخ نوترینش نامش زبان تاجیکی است دوستا. بله تشکر، سپاسگزارم. درست. من از این آگاه هستم، از این میفهمم که از قانونی که تشکیل شده در زمان تأسیس دولت به نام تاجیکستان
زبان ماندن اسمش هست زبان تاجیکی. اصل هدف ما همیسته که زبان خب تاجیکی نیست، یعنی یک اسم جدا، یعنی چی دلیل باعث شده که یک اسم دیگه آوردین سری زبان ماندین. مثلا زبان ما را اگر در افغانستان میگن دری، ما خود ما نمیگیم دری. قوم محترم پشتون که اکثرا در تاریخ سرزمین اینا درست بودن، آوردن به خاطر ای که ما را از هویت که مثلا امیرشه های فرهنگی که با تاجیکستان داریم و با ایران و با بقیه کشورهای همسایه میخواین که از این ما دور شویم، به همون خاطر آوردن درست بودن، در قانون اساسی آوردن نام زبان ماندن دری. منتها ما خود ما که زبان ما هست، ما هیچ وقت نمیگیم که دری. به صورت بسیار عادی که در خانواده ها در بیرون در هر جای صحبت میکنیم ما میگیم فارسی، با فارسی بگو، یا کسی که پرسان میکنه زبان چیست ما فارسی میگیم، دری نمیگیم. و غیری که پشتو زبان ها میگن اونا میگن دری، اونا رو ما حق میدیم دری بگوین، به خاطر که اونا صاحب زبان نیستن، اونا یک زبان دیگه دارن، میگن اونا هر چیز گفته میتونن، ما از اونا چیز نداریم، شکوه و شکایت نداریم. ما حرف ما سر خود فارسی زبان هاست که شمایی که خودتان زبانتان فارسی و هم چکار هم میکنین اشتباه هست. ملت شما چی است؟ ملتتون چی میگن شما؟ ما تاجیک هستیم. آفرین، شما همه جواب قطعی همه چیزا گفتین استاد. بخیر باشید. سپاسگزارم. چه اکایی که فیروز گفت، پس از در اعضای دولتی چیز میگن سویتی بود، امپراتوری روس خلاصا خیلی تصمیم گرفتن که زبان پارسی رو خلاصا تاجیکی کنن، ازبکی بو پیدا شد، چغاتایی رو گرفتن ازبکی کردن، قرغیزی بروردن، قزاقی بروردن و دیگر چیز. این هم یک ضربه های سخت بود بر چه شما گفته تیشه بود در همین چیزی ملتی ما. اما مشکل نیست، یگان چیزی نیست. امروزه حکومت تاجیکستان چه ما میدونم در راهی بنیادی یا که در راهی از خود کردن زبان پارسی یگان است، چه در مکتب ها چه در دانشگاه ها، و خدا خواهد میشه. چرا نه؟ این کاری نمیشتگی نیست و میشود انشالله. و امروز باشد عین حال تاجیکی پارسی میگوییم. خب این چیزی نیست برداری، کاری حل نمیشدنگی نیست، این کاری حل میشدنگی است و انشالله جنابانی ما و سردارانی ما را عوض میکنن. من امیدوار هستم. چرا نه؟ خب به هر حال سپاسگزارم، زنده باشید. اینجا یک برادر در اومده است، آریان آف دی ورد، یک سخن کند با جدا جمال خان که هم صحبت بشیم. آریان آف دی ورد، سلام، خوبید؟ تینجا صحت سلامت، مرحمت. علیکم سلام اکایشا، خوبی؟ سلامتی خوب؟ اولا خوب؟ زنده باشید. چه خبر؟ دوستا صحبت کنن، شنونده هستیم. خب مالی. جمال سلام علیکم. الی دوستا صحبت کنن. هلو، سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در قدم اول سلامای خدا تقدیم شما میکنم و یک ویدیو را دیدم از شیرالی مبارز که یک به احترامی کرد بر شما. امو را میخواستم من از یک افغان وقت برام یک شرم آمد به خاطر از که ما هم اینجا یک گپ اشتباهی زد. میخواستم بگویم که همین پشتو زبان ها کلشان اونطور نیستن و از طرف از اون ما معذرت میخوایم. و در قدم دوم من همین لایف دیدم در مورد پشتو و در مورد دری گپ میزدن که زبان چرا دری میگن در افغانستان. من معلوماتم زیاد ندارم، منتها قدر که معلومات داشتم میخوام شریک بسازم که دری به خاطر از که زبان فارسی درباره افغانستان در وقت شاهی همین فارسی زبان ها در جای دولتی بلند کار میکردن و زبانی که یا صحبت میکردن در اون زمان
دری میگفتن، به خاطر که زبان از دربار گرفته شده. در این دربارا که مردم فارسی زبان که بودن گپ میزدن، به خاطر ازی باز یک چی دادن، امیر دری گفتن که در دربار صحبت میشه. و شاههای ما که پشتو زبان بودن خودشان دری صحبت میکردن، یعنی پشتو زبان هیچ وقت دری را پایین نمیزنه و همیشه برش احترام میکنه و در افغانستان یک زبان رسمی است و چرا هم نه. و در مورد امی تاجیکا همین اندیوالای ما هستن در لندن، نام خدا خوب پالوان هستن. تاجیکستان و مردم شما بسیار زیاد دوست داریم، احترام داریم و بعضی تر خوش که از جنگل یگان به نزاکت پیدا میشه دیگه. امیر میخواستم یک یادآوری کنم و یک بخشش بخوایم. سلام علیکم و رحمت الله. زنده باشید، زنده باشید. نه من 100% میدونم که من هیچ وقت کلی اقوام ملت تحمیل نمیکنم، هیچ وقت. من خیلی دوستای نزدیک دارم از پشتو زبان ها، خیلی دوستای خوب دارم. یگان وقت کلی مردم چیز نمیکنم، در تمام مردم خوب و بعدش هم هست. سپاسگزارم. زنده و سربلند باشید. ماهی شریف رمضان اومدش، عید مبارکش برا مبارک میگویم. روز جمعه انشالله چیز میکنیم، نمازی عید میرویم. خوب دشمو تنسیتی خونه بردار. زنده و سربلند باشید. خب اکی اوریون، اگر که سخن نداشته باشی دیگر من خاموش میشم، برای که 2 ساعت در جا هستم. راستی گپ کسلم باید که برم همین خب اکرم اکی شاه ببی که بخشی باشه ببی که دوستا صحبت کردن. اگر که ویدیو با دست شما رسیدگی است انشاءالله دیدگی هستیم. وقتی که همون نماینده اکادمی علم ها یا نماینده تاریخ شناسی در این موضوع نقطه گذاشت که دری است یا که فارسی است یا که تاجیکی است، اگر هر چیزی که باعث اختلاف میان تاجیک و میشه باید ما چیز دست بکشیم، ولی با اساسی همون منابع قوی که از عصر 3 و 4 میلادی از اثرهای مانی گرفتن نام تاجیک رو، در اساس همه اثر اساسنامه کرده زبان دولتی تاجیکستان زبان تاجیکی گفتن و دری و فارسی را رد کردن. تا زمانی که ما صاحب استقلال هستیم همین تاجیکستان است، زبان ما زبان تاجیکی باقی میماند. اگر که با دیگر دوستا که اگر که چیزا ندیده باشن در صفحه ما برام ببینن که اکادمی علم های تاجیکستان بخش زبان شناسی در همین چیز نقطه گذاشتم. تشکر، سپاسگزارم. بخیر باشه دوست عزیز، تشکر از اینکه مرا بالا آوردی. من یک پایان یک چند کلمه در مورد زبان فارسی صحبت میکنم، باز از حضورتان مرخص میشم. ببینید در سرزمین افغانستان فعلی زبان فارسی همیشه زبان رسمی بوده. قبل از اینکه یک جغرافیا به نام افغانستان مسما شود، اینجا و شما میفهمین که تاریخ منطقه را به همونطور که به ما معلوم است به شما هم معلوم است، میدانید که زبان فارسی زبان دربار بوده. زبان از دوران سامانیان گرفته تا دوره سفاریان و تا بیایم تا دوره که افاقینه آمدن در این سرزمین قدرت در دست گرفتن و زبان شاهان امی مردم هم زبان فارسی بوده تا زمانی که آخرین شاه افغانستان ظاهر شاه بود. تا امی زمان هم امی زبان به نام فارسی بود. حتی امی خود شاهان افغان هم زبان خودشان رو نمیفهمیدن، با فارسی شعر میسرویدن، با فارسی صحبت میکردن، زبانشان زبان فارسی بود. اما آوردن در یک مقطعی از تاریخ آوردن به خاطر جداسازی که اسم این زبان تغییر دادن به نام دری. دری یک صفت است، یک صفتی است که استفاده میشه به زبان فارسی، یعنی در دربار زیاد مروج بوده همین لهجه که صحبت میشده دیگه. اصل زبان فارسی است. اینا میگن که دری. خب ما قبلا هم ما گفتم که ما اونا را حق میدیم، چرا که صاحب زبان نیستن، میتونن که هر نام سرش بگذارن. اما حق از ما است که ما بگوییم زبان ما چی اسم داره. اونا که هر چی بگوین فرق نمیکنه با ما خودمون مهم هستیم که ما چی میگیم. بله دیگه بخیر سلامت باشیم.
تشکر سپاسگزارم. زنده و سربلند باشید سلامت برادر. باشید. خیلی معلومات‌های خوب. خب ایدی میومدگی شما هم تبریک. امیدوارم تمام خوشی دو دنیا را خدا به شما تکه میکند میتید. خلاصه دوگوی ما باشید، ما دوگوی شما هستیم. تشکر زیاد. قربان سپاسگزارم سلامت از کل مردم. بخیر آباد باشین. باشید. انشالله که یک روز از نزدیک ببینیم خودت. ما تو که مسافه نداریم. خودت اسکاتلند هستی، ما نورت انگلند هستم. نصیب برادر. انشاءالله انشاءالله. حتما. خداحافظ. باشید. سلام علیکم. باشید برادر. باشید. خداحافظ. خب برادر تا بازی تشکر که با ما بودید امروز. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ای خدای. زنده و سربلند باشید برادر. کسی که در یوتیوب تماشا